Ассалому алайкум, умедворам хуб ҳастен, нағз ҳастен. Рӯзи хуб дошта бошен ҳамватанони азиз, бигзор ки дар коротон муваффақ бошен. Имрӯз мо тасмим гирифтем як ҷоягӣ бо устоди гиромӣ Саид Мурод Раҷабович Давлатов кати як бизнес подкаст кунем. Мавзӯи имрӯзаи мо соҳибкорои тоҷик бояд чӣ хел кунем ки бизнеси тоҷик рақобатпазирии байналмилалӣ пайдо кунад. Як, мо кадом самтора метавонем коркар кардан ки маҳсулоти тоҷикистон аз тоҷикистон берун равад, яъне содирот шавад. Мавзӯи асосии ҳамин мо устоди гиромиро ин рӯз хайрамақдам мегӯем. Барои даъвати моро қабул кардан ташаккур. Устоди гиромӣ, раҳмат ки даъвати моро қабул кардед, вақти худро дариқ надонистед. ҳаракат мекунем ки ҳамирӯза бо якҷоягӣ устоди гиромӣ кати ба мардами шарафманди тоҷикистон хизмат кунем. Ассалому алайкум ҳамватанони азизи биромӣ. Ассалому алайкум Носирҷон. Раҳмати калон. Хеле миннат дорам. Шумо вақте ки байрӯз ман ба навистед, ман дар дигар давлатҳо будам. Туре омад ки ҳамин вақте ки ҳозир ҷудо кардем барои ҳамин подкаст, ин подкаст бояд ки як чизе шавад ки ин як ҳамин вақте ки ману шумо сарф мекунем, ин сармоягузориҳай барои пешравии ҳамватаномо, барои пешравии бизнеси ваё. Чӣ хеле ки пул инвеститсия мекунед, илме ки инвестисия мекунед, аз пулам қиматтарай. Пула як бор шумо инвестисия мекунед ва мумкин ки як оборудование мехарад ё ки як мисол камтар хароҷотҳои бизнесаш мепӯшонад. Лекин илме ки инвестисия мекунед, илме ки метиҳед, як умр истифода мебарад. Як умр. Илм ҳамин хел хосият дорад ки чӣ қадр истифода барад, инкишоф меёбад. Кам намешавад ва инкишоф мерад. Илме ки шумо истифода бурдан гиред, бо роҳҳои нав шумо ба кушодан мегирад. роҳҳои нав кушода рафтан мегирад. Барои ҳамон беҳтарин шуд ки ҳозир ҳамин рӯз ман ин суҳбате ки карда истодем, пеш аз оне ки ман гап мезанам, ҳамватанони азизу гиромӣ, як чизи асосия гуфта мегузарам. Якум чизе ки гуфта мегӯям, шумо бояд ки ҳамаатон подписатсия кунед он ҳамин каналҳо, ки ҳамин хел чизҳое ки арзиш дорад, ин алгоритми интернет ҳамин хел кор мекунад. Дуюм, лайк мондан аз хотиратон набурад. Сеюм, рекомендоват кардан аз хотиратон набурад. Барои чӣ? Ин ягона чизи бепуле ки шумо метавонед кардан. Абсолютно бепул. Не ки чизе ки ман ин записе ки инҷа карда истодем, хароҷот дорад. чизе ки ман инҷа мекунад ин мардум, меҳнате ки ин мардум мекунад, як гала хароҷоташ аст. Илме ки ман метиҳам, ман умрам 26 сол хароҷот кардаги инҷа, мисол дигар одамое ки кор мекунад барам, албатта ин роҳӣ кунед. Тамоми ҳамин ҳамватанои мо, ҷавонои мо, ино бинад ин чиза. Арзиши ин чизе ки имрӯз мегӯем, ин 50 соли оянда, 50 соли оянда, ҳамон фундаментое ки ҳозир имрӯз мо гап мезанем, 50 соли ояндаи иқтисодиёти мо, 50 соли ояндаи сарчашмаи бизнеси мо, сарчашмаи шахсиятое ки мо тарбия мекунем. Ана калатон багиред. 50 соли оянда. Чизое ки ҳозир ман гап мезанам, 50 соли оянда ба сахт фундамент месозад. Касе ки ҳозир гӯш кард, бурд мекунад. Касе ки бовар кард, бурд мекунад. Касе ки инкор кард, значит ин фаҳмишаш нарасида истодааст. Агар баъзе чи шумо ба ҳозир ақлатон нагирад, баъзе чи ба атрофиёни шумо зид бошад, ва ё қати баҳс накунед. Баъд аз 1 сол, 2 сол, 3 сол шумо ҳамин хулосаба мебиёед. Барои ҳамон ҳаракат карда тестатар истифода баред, беҳтар мешавад. Барои ҳамон гуфтагима кунедон. устоди гиромӣ, ҳамин як савол бисёр ҳамин доимо ҷигарбанди мара месӯзонад. ҳамин то кая мо бояд тоҷико ҳамин грубо ҳам шавад черпатре ба ай Хитой биёрем, ай Узбекистон маҳсулот биёрем, ай Эрон биёрем, ай Россия биёрем, байни худамо доимо рақобатпазирӣ кардаистем. ҳамин кадом рӯчагора мо соҳибкорони тоҷик истифода барем ки бизнеси Тоҷикистон дар арафаи байналмилалӣ рақобатпазирӣ кардана тонад. ҳозир мегӯям якум чизе ки мисол ҳаст, ҳамин аввали бизнес ба капитал камай. Аввали бизнес ба капитал камай, сармоя камай. Дуюм чи таҷриба камай, опыт камай. Сеюм чиз аст, технология одамо истифода бурдан наметавон. Нормальный учет контрол сохтан наметавон. Нормальный структурния сохтан наметавон. Мисол савдогарӣ дигаҳай, бизнес дигаҳай.
اون چیزی که شما گفتید و سوداگری درست. از دورای پیغمبر مامون اشتر خطی بار میکردن میبردن میفروختن و میرفتن دیگه جو سوداگری میکردن وای سوداگری وای بیزنس نیست بیزنس این چیه بیزنس یک چیزی است که من مثلا همین یک شبانه روز با شما 24 ساعت وقت دارید در یک شبانه روز شما در یک شبانه روز 70 ساعت یا 100 ساعت وقت ندارید 24 ساعت وقت دارید درست نگاه کنید بیزنس همون چیزی است که شما سیستم میسازید که مثلا یک روز اگر شما حاضر 8 ساعت وقتتون رود یا 10 ساعت وقتتون رود برای کار برای بیزنس مثال میگم یک مغازین هم داشته باشید 8 ساعت یا 10 ساعت وقت جدا کرده میتونید 50 مغازین هم داشته باشید همه یک زواد هم داشته باشید 8 ساعت یا 10 ساعت وقت جدا میکنید 20 زواد هم داشته باشید همه انا کو نگاه کنید بیزنس همون است که شما سیستم میسازید که سیستمی که همین жизненноспособный های масштабی رواد شده از شما وقت زیاد نگیرد همون 8 ساعت وقت میگرفتید همون 8 ساعت وقت دادن میتونید زیاد دادن نمیتونید شما انا هوای بیزنس فهمیدید این سیستم کنترل میکنه از 2017 تا 2020 من 459 مغازین پرفیوم ساختم 459 از 2017 تا 2020 با من دولم فروختم پارتنرم با برآمدم سونی از 2021 تا 2024 با 283 دیگه مغازین کردم منو همونا با فروختم همون پارتنر با فروختم با من برآمدم نگاه کنید که انا همین بیزنس همین است که شما باید سیستم سازید که سیستم یکم масштабی رو باشه من میخوام که فرق بیزنس ها فرق سوداگری آدمو فهمه سوداگری دیگه بیزنس دیگه درست از یک جا مثال گفتی شما مثال یک محصولات آورده فروختن این سوداگری های نه که هوای آورده سیستم نفروشید سیستم نه من مثال پایکار من مثال امید من اینا این سیستم اوش فهمیدید نه همین هم محصولات دیگه جو میبیارن یک قسمش درونی یک قسمش بیرونی نه که سیستم نگاه کنید تو آخر گپ من چی گفتن این گپ مضمون گپ من که مثال یکم کاری که باید ما فهمیم فرقیتش فهمیم که بیزنس چی های سوداگری چی های یا که مایده صاحب کاری چی های самозайнятость ما میگیم خودکاره خود با جای کار میسازی مثلا یک تا پرگماخر میکند خودش کار کرده است یا که یک تا اوزه کابینت میکند دکتر می خودش یا که یک تا کابینت استоматология میکشد خودش دکتر کار این جای самозайнятость میگیم خودش به جای کار گرفتگی خودش کار میکنه یا که یک تا کافه میکند کافه خودش هم بالا کافه بشته کار میبره خودت کار کردن کار هست خودت نباشی کار نیست ما خیلی کافه ها شاگردان بسیار دارن مثلا یک ششتیچنی دارد یا که یک کافه دارد یا که من مثلا یک تا منتو میفروشد یا که اون چی میفروشد خیلی خوبه اینه که خودش بالاش با اگر خودش بالاش با نباشد بیزنس پیش نمیره چون که همه بیزنس ساخته شدگی در پشت هنر همه آدم تو توانایی و خاریزم و انرژی همه آدم این آدم اگه سال مونده شد یا سلامتیش وای شود و چی این روز کم شده میمونه برای همون یکم باید که فرقیت اینو فهمیدن در کار آدمو باید این چیزا فهمد یکم چیزی که برای همون شما من گفتید که چه خیلی توکه ما مردم ما همین کارو میکنند من میگم تا همون روزی که بیزنس نآموزد کردن نمیداد چی برای سیستم ساختن دیگه خیلی علم در کار برای که شما من فهمید میگم برای ولاسپید های کردن دیپلم لازم نیست همین ولاسپید های کردن چه خیلی یاد میگیرید افتیده خسته یاد میگیرید افتیده خسته یاد نه که самолет های کردن با самолет رولید کردن با уже подходи که من شما آموختم ولاسپید های کردن самолет به طوری نمیبیاد شما نمیتونید گفتن که گوید که هیچ گپ نیست самолет بشین دو بار سه بار افتیده خسته یاد میگیری самолет به یک بار میافتید امین عمرتون نیست بیزنس هم خیلی بیزنس باید یک بار افتیدید شما عمر کوتاهی میکند برای دوباره با پا خستن با همین بسیار بیزنسمنای کلون بسیار کلون یک دنیا با یا یک بار یا دو بار اولی کارش با بانکروت شدگی های نه که سیوم شدگی نیست فهمیدید نه پنجم شدگی نیست این خیلی گپو نیست چون که عمر کوتاه میشد عمر اسپید نمیکنید من مثلا اگر شما یگون تصور کنید که 200 تا مغازین دارید تصور کنید یا که 50 تا رستوران دارید دو شما تا که 45 50 میبرید تا این نمیکنید که این 15 سال 17 سال 20 سال وقت میگیرد این دو روز با نمیتونید این کار کردن نگاه یک بانکروت شد دوباره خستن با پا خستن قین من نداونا من مثال سرگی خطی گپ زدم مسکو سیتی ساختگی من گفتم که گوش کن سرگی تو همه تجربه کلون داری 50 چند بار اومدی سوپر تجربه 30 چند سالگیش با مسکو سیتی ساختگی سرگی پالانسکی ما مثال رفیقیم صحبت کردیم استیم با گفتم گوش کن چی با همین تجربه دوباره تکرار نمیخوای کنن گفت سعی مراد مونده میشه
монда мешам гуфт ман уже 50 ба буромадам монда мешӣ вай энергия бисёр талаб мекунад ку конечно фаҳмида неки вай москва сипида сохтан осон не гуфт ки пеша ман гуфт сета компания гирифтагӣ басара шудагӣ котлован кофтагӣ буд дигар компанияҳо сар карда буд неки сета компания ҳамин проекта басара шуда натоистагӣ кардаанд партофта бурафтагӣ банкрот шудагӣ баъд ин гирифта давом дода сохтагӣ ман мазмуни гапем чӣ вақте ки шумо бизнес мехоҳам соза гуфтан якум бояд фаҳмед ки бизнес масштабируй мебуданаш дар кор ва масштаб кардан шаваду не ки ҳамин хел шумо кардан ҳамон чи хеле ки 8 соат 10 соат вақт ҷудо мекардед суткаба шумо ҳамақа вақт доред зиёд надоред ин якум показатель дуюм система буданаш дар кора ки система контрол будан бизнес ин управление контрол менеҷмент и цифры менеҷмент и цифры бизнес ин мотивация нест бизнес ин гап нест мотивация дар кора аввали кор ба барои худ ба бовари зиёд кардану кора сар кардан не ки бизнес ба холодный разум ин хел ман бовари худам ба зур аст ман кор мекунам ман ин хел ман якта гап дорам мегӯям ки где заканчивается мозги там начинается тупая вера правильно ҳамине да гуҷое ки компетенсия тамом мешавад одам уже ҳамон ҷо ба вай надорад дигар тавоное надорад фақат чизе сар мекунад хайт биё як кор кунем ин хел намешавад вай бизнес ба ин гапо намешавад бизнес ба шумо бояд ки ҳамин дута чиза қапида бақувват сохтантуна контрол управление ина якта худодон тоқа кардан наметавад система сохтан дар кора ки система контрол кунад контрол бизнес процессов контрол качества продукта контрол менеҷмента контрол персонала контрол финансы ин ҳар якташ друг на другаш болои системна рафтанаш дар кор агар ҳамин механизма сохтан одам натунад бо система развития буданаш дар кор ки системна обновление продукт бошад ки шумо ақиб мемонад тренд шумо ҳозир ресторантон хубай баъд аз як сол пас як чанда мехел ресторан пайдо мешавад шумо агар передовой набошед ақиб мемонед тамом бале барои ин системни мисол создани продукт ино ҳамин хел буданаш дар кор барои ҳамон шумо мана гуфтед ки то кая мо ҳамин кора мекунем то ҳамон рӯзе ки савдогарои мо худаш факронаш бизнесмен нашад бизнес пайдо намешад ин як вай бояд ина омӯзад вай бояд ина хонад чӣ хеле ки ҳамин мактаб мерем мо инженерия мехонем политехнический университет ёкҷо мерем мединститут духтурия мехонем бизнеса омӯхтан дар кор ин якум чизаш дуюм чизи асосие ки ҳамин одам ягон вақт аз ақлаш берун муваффақ шудан наметавонад нигоҳ кунед вы строите бизнес в рамках свои понимания шумо ҳамин бизнес метавонед сохтан ки ҳамон рамке ки мефаҳмед а вай берун кардан наметавонед ягон инсон ҳамин бизнес шумо аз фаҳмиши шумо зоид намешавад ҳамин яраша рамки фаҳмишатон мемонад яраша фаҳмишу ҳамин одамо гум мекунад ки пули бисёр дар кор ки бизнес кунӣ не капитал масштаб ин пул нест масштаб это мышление дуруст қайд кардед устоди гиромӣ ҳамин шумо ҳози ана ду мисоли асосиро гуфтед ки системаи амид қати пайкар ё система сохтагиам лекин мутаассифона ман мегӯм допустим ман намехоҳам ки ба иззати нафси ягон соҳибкори тоҷик расонам лекин амид пайкар ва дигар ҳамхе магазинҳо ино фақат внутренний рынка потребност мекунанд ва мушкилоти даруни бозорро осон мекунанд вале инҳо маблағ воридот намекунанд ба давлати мо ман идеяи шумо назм мекунам ки чӣ хел кардани мо дар кор аст ки мо бизнесҳое ки дорем аз тоҷикистон локальный бозор буроду даромад биёрад ба ватани худамон мана мисол хундай мана мисол самсунг мана мисол ролекс мана мисол гӯем кифси мана мисол любой тамоми брендҳои байналмилалӣ ба ҳамашон ба давлаташон пул мебаранд нигоҳ кунед сабабиш мене чӣ этап ба этап буданаш дар кор бозор созреват карданаш дар кор нигоҳ кунед якум шумо бозори дарунӣ ба локальный бозор ба аз савдогар бизнесмен шуданатон дар кор ина ёд гирифтан дар кор анакун дуюм чизе ки ҳаст асосе бренд шудан дар кор то бренд нашед шумо аз бозори тоҷикистон берун ба ягон чӣ фурӯхтан наметавонед дуруст принсипҳои брендшавӣ чӣ ки бошад ва тамоман дига чӣ ин уже тамоман дига чӣ нигоҳ кунед мана мисол нигоҳ кунед ҳамту диққат кардастед ман ҳамин чизе ки мегӯм ман чизи кардагима мегӯм гандаю нағз ман номи худам бренд кардан тоистам
100%. фаҳмед личный бренди ман худама ман машҳур кардан тунистам мисол як сол ба соли 24-25 354 миллион просмотр буд аз тамоми дунё соцсетҳои ман ба ҳамаги тоҷикистон 2% ай ҳамин дигар давлатҳо ба ман кор карда даромад сохта сармояи ман тоҷикистон ба карда заводҳо сохта гашта истодем мактаб завод дигар чизҳо карда гашта истодем ан ҳамин принсипҳоро нақаднед устоди гиромӣ ҳозир ман мефаҳмонам ана барое ки ин гуфтагии шумо ба ману шумо омада расем аввал одам бояд ки бозори дарунӣ ба уже система сохта фаҳмад ки камбудиҳош кам шад хатоиҳош кам шад бозори дарунӣ ба яктанита связ доред шумо ба ёрдам мекунад яктанита шинос доред ин основном чизи бизнес аст баъд компетенсия худотона аттачид мекунед бозори дарунӣ ба сами асосӣ чизе мегӯм ҳозир шумо кадом вақт ба одам бренд шуда метод диққат кунед маҳсулот бренд мешавад ё ки мисол ҳозир ҳамин маҳсулот ба маржа нест уже маржа кам шуда бурафт аз ҳисоби чӣ ҳозир мефаҳмонам мана мисол шумо продуктови магазин доред ҳамсоятунам дорад шумо либос мефурӯшед ҳамин ҳамсоям фурӯхта най шумо ҳамин пахожи либос дорад шумо стройматериал мефурӯшед ҳамсоятунам фурӯхта най уже маҳсулот ба маржа ҳамин прибил кам шуда бурафта истодааст дуруст нигоҳ кунед депингават мекунад одамо шумо мебиёред ва ё арзонтар мекунад баъзе ҳамино ҳисоб китоба намедонад нархи зарараш қатъи фурӯхта истодааст якта занак пешам омад ҳамин душанбе мегӯяд ки устоз сеюм хонамо аст ки мефурӯшаму бизнес ба вложит мекунам ман гуфтам чӣ хел одамо бизнес мекунад ки хона харад шавҳараш военный ҳамин аз даври союз военный омадагӣ якта хона шавҳараш будаги бо якти дига меҳнат карда он вақт харидагӣ сеюм хонаам гирифт обшамин сета хона ҳамин занак дар байни 17 сол фурӯхтасу бизнес ба вложит карда сета хона дар ҳамин душанбе сета хона баъд гуфтам ки гӯш кун медони сабабаш чӣ мегӯяд ки ман бор мебиёрам чӣ хел ҳисоб китоб дорад ман гуфтам чӣ хел ту мисол система учёт контролата мондагӣ мегӯяд ман бор мебиёрам устоз ҳама ҳисоб мекунам ки мумкин 10% раҳба буравад хароҷотҳоеро ҳам баевад 10% пули зарплатовео 10% пули арендаи ман ин чизҳо ҳамин 10% ман бамонад ман мегӯям ҳамин 40% болош ба мемонам мефурӯшам кали вайба ки ман агар 40% болош бамонда фурӯшам аз нархи хитой ё кава яке ба ман бизнесмен яке ба ман прибил ба ман гуфтам не ту мумкин 40% мемонӣ не ки бо скидка метӣ 20% скидка метӣ 10% скидка ту назарат ба 40% ай а реальности цифрат ба ту ниже ҳамон зарарота бурорияга ту худат агар $100 бахрида боши хитой ба $80 фурӯхтанӣ агар не дар 16-17 сол сета пули хона ту чо кардӣ ман мегӯд устоз ман на ин хел шикават намекунам ҳаёт ба ки ман ҳар рӯз ресторан рам ё ки ҳар рӯз либосҳои қимат пӯшам не устоз мегӯд ман детская одежда мефурӯшам ман ҳамин хел ман ин мисола барои чӣ овардам ҳозир мефаҳмед шумо ман гуфтане ки маҳсулот қатъи дигар шумо рақобатпазир будан наметонед чиба ки ҳамин магазин маҳсулоти хубай сифаташ средний више средний ҳаст ҳамин кафе мекушед ку пур ҳаминҷи турецкий кафе ба рақобатпазир шудан қиин чиба ки маҳсулоти ҳаминам ҳамин хелай созай ана кун нигоҳ кунед қимати маркетинг қимат шуд ҳамин мо намегӯем себестоимости клиент қимат шуд пештартар клиент худаш меомад ҳозир ба расход мекунед ки ва биёред фаҳмидед вай ба расход мекунед инстаграм соцсети пул метиҳед маркетинг ба реклама барои вай овардан уже хароҷотум пайдо шуд ҳамин худи клиента ёфтан қимат шуд мо лиди мегӯем ҳар як лид қимат шуд ин як ин хароҷот ба мешинад дуюм аренда қимат шуд зарплата қимат шуд ҳамин музди меҳнат қимат шуда рафта истодааст сарфи назар куҷо ба кор мекунед тамоми андозу дига чӣ қимат шуд хо тоҷикистон ба кор кунед хо россия ба вообще қимат шуда рафтан мегирад ба контролашам чорум кадровая проблема рӯза рӯз акун зиёд шуда бо рафтан мегирад ҳамин именно кадровая проблема коргар рӯза рӯз проблеми номер 1 мешавад оянда ба ин проблеми номер 1 чиба вақте ки ту маҳсулот мефурӯшӣ мисол костюм мефурӯшӣ ин кас кафел мефурӯшад ва каси дигар мисол гӯем обув мефурӯшад шумо конкурент не ту либос мефурӯшӣ ва обув мефурӯшад ва кафел мефурӯшад маҳсулот қатъи ту конкурент не ки кадр қатъи ту конкурент чиба ки любой ҳамин бухгалтер якта бухгалтер аст касе ки условия нақз дад ҳавай ба мерад кор мекунад аку фаҳмидӣ вақте ки маҳсулот қатъи конкурировать мекунӣ конкуренти ту ҳамон отрасли худат не ки вақте ки ту кадровая проблема ба меафтӣ конкуренти ту вес город
вес гор ҳамаи бизнесмен конкуренти ту ҳамаи мехоҳад ки продавец беҳтарин қативаи кор кунад, ҳамаи мехоҳад ки сеои беҳтарин қативаи кор кунад, ҳамаи мехоҳад ки маркетологи беҳтарин қативаи кор кунад. Кадровая проблема сол аз сол номер 1 шуда мебаравад. Номер 1 анаку нигоҳ кунед ҳамаи хароҷот анаку наздики ба купи продажа мемурад. Касе ки савдогарӣ карда гардад умраш 5 сол 10 сол дига ба омин на бизнесаш мемонад, худашам намемонад. Чи ба полни ман точно мегум ки будущий банкрот. Чи ба ҳамту купи продаж это будущий смерть. Барои чи ако кадом одамо метавонад ки бозор бамонад? Ҳама одамое ки бренд шуда метод. Бренд ки ай? Бренд ин чиз ки ту як ценности месозӣ ки дигаро кардан натавонад. гапҳои устод аҳамиятин гуфтанд ки кадом одамое ки купи продай кати хариду фурӯш карда гаштааст мемурад у бизнесо тамом. чунки ки хароҷот қимат шуда рафта мегирад вай уже рақобатпазир будан наметод. яъне бренд сохтан дар кор. Анакун маржа маҳсулот ба нест дига. Расход қимат, аренда қимат, ҳамаи чи қимат шуда. Маржа чи бай? Дизайн ба, упаковка ба, бренд ба, правильный маркетинг ба. И технологичность, автоматизация. Тамом бизнес процессу автоматизировать кардан дар кор ки потери кам шад, просрочка кам шад, ҳамин остатки бисёр мемонад ку вай намонад. Ҳамин пулат оборачивосташ тез шад, пули камқати оборачивости зиёд куни савдоба. ҳамин чизҳое ки одам ёд гирифт, ин чизҳо гуфтан осон карданаш ба 3 сол 5 сол вақт мерад. Барои ҳамон тамоми бачаҳое ки мо мехоҳад ки реально дар 20 соли 50 соли оянда муваффақ бошад, ҳозир сар карданаш дар кор. Ҳозир. устоди гиромӣ, ана мо рости гап ана дасти таҷрибаҳои американскиро дорем ҳамин самт кати. Американцо чӣ бизнес мекунанд? самти ҳами купи продай ба. Американцо маҳсулота ҳама хеле месозанд ки секреташ дасти худи ҳавайо бае. Дига ягон кас кроми ҳавайо надорад. Рецепташ не только рецепт и секрет. Манам KFC, Coca-Cola, Red Bull, тамоми ҳаминора рецепти Coca-Cola. Бале, нигоҳ кунед, рецепти Coca-Cola, рецепти KFC, ҳамаша метиҳадтун ба ғайр аз мо соус. ҳавай наметиҳадтун. ҳавай худаш тайёр карда, тайёр рой мекунад. Фаҳмидед? Мана мисол гӯем, мана тухми мехарем ку, тухми мехарем гандум. Як сол мешунад, дуюм сол ҳамон тухми ҳамоно урожайносташ баланд. Соли дуюм ба ҳавай гирифта карда намешад. Вай одноразовый результат метиҳад. Бо соли дуюм харид, ҳамоно харидан дар ко. Дуруст? Италиянсо мана мисол себа мекунанд. Испансо себ че себ. ҳавай пайванд карда намешад. ҳамин принсипҳо себа мегирад, нигоҳ кунед. ҳамин ин маҳсулоти илм. Маҳсулоти илм. Мана мисол себа ман мегирам, ҳаваё наҳола биёрам шинонам, ҳамоно наҳола падвоя мехарам ё наҳола мехарам мебиёрам мешунам, вай хай маргваош аз сереош марговаш. Гирифта мешунед мисол, анаку нигоҳ кунед. ҳамин ниҳол гирифта ман мегум пайванд кунам, намешад. Бо ҳавай хариданам дар кор. Чунки одамо чӣ кор мекунанд? Одамо мехоҳад ки маҳсулоти илмие ки сохтагӣ маҳсулоти илм ана ҳамин ва рақобатпазир мекунад. устоди гиромӣ, ана ҳамин як чизи асосӣ да. ин американцо макдоналдса карданд, майкрософта карданд, айфона карданд, ҳазору як брендҳое карданд ки ранги завоеватель бар ин дар тамоми дунё панд кардагианд, дар тамоми дунё панд кардагианд ва ҳамаи фоидаи ҳамун маблағи ҳамун корпоратсиё ба ватани худашон мерад. мо тоҷико дар кадом самто шанс дорем ки кор кунем, сетои худамонро мақсад дар дигар давлатҳо монему, мақсад ба ҳамин ватанамон асъори хориҷа ворид шавад. Дар кадом самт мо ин мисол ин гаптун беҳад ин фикри 50 соли оянда ин фикри 50 соли оянда мо бисёр чи ба аққи мондаги ҳастем, технология мо аққи мондагӣ. Технология ки мо аққи мондем, ҳамин ҳисоб мо содорот ба кор кардан натоиста истодем. Як дуюмаш ин ки бренд шуда дар бозори мисол ҷаҳонӣ буромада кали мардум ба ҷо кардан мисол қийтар. Ман мисол ҳозир буромо Москва ба ёки буромо Хитой ба ёки буромо ҷогум ки ман ин телефона харед, телефон мадиён Таҷикистан. Фикри ту ягон кас мехарад? Не. Чӣ ба тасаввуроти мардум ба нест ки Тоҷикистон телефоне ба қувват сохта метод. Агар ки ман гум ки телефони
Америка ёки телефони Япония. Ман ки мана мехаред Япония ёки мана истеҳсолоти Япония ёки Германия. Сразу мехарад. Чиба ки ҳамин давлатҳои ҳамин нигоҳ кунед пешрафта Америка, Япония, ҳамин Германия, ҳамино Корея. Ҳамино ҳамаш ҳисоби канданои фоиданок пешрафтагӣ нест. Ҳама ҳамино ҳисоби технология сохтан пешрафтагӣ. Япония ягон канданои фоиданок надорад, ҳеч надорад. Ана фаҳмида кун. Ҳамино ҳисоби маҳсулоти илми сохтана пешрафтагӣ. Мисол электрочайник, мисол як чиз дига магнитофон, як чиз дига телевизор, ҳамин электроника. Япония, мисол ино, ана Германия. Сохтан совершенствовать кардан. Сохтан, совершенствовать кардан, сол ба сол, маҳсулоти мысл. Ба тамоми дунёда фурӯхтанд. Ана барои чӣ? Чунки ҳамина такрор кардан қиинтарай. Ҳазор омад. Ана фаҳмидед? Копировать кардан қиинай. Не ки айнҷи ман ин гуфти худотон ширпатиҳо харида фурӯхтан осон ко. ҳамин медоне ки куҷо арзонтар аст мехарӣ, ина любой кас паси ту такрор кардан мегирад. Лекин маҳсулоти илмия сохтан такрор карданаш қиин. Бениҳоят. Ако фаҳмидед, нигоҳ кунед. Ва кадом самтоба давлати мо ёки мардуми мо имконият дорад ки бизнесое созад ки ҳамин бюджети мо ба пул омадан гирад, набуравад. Нигоҳ кунед. ҳамон бачаҳои ин кора кардан метод ки як аз маҳсулотое ки мисол мана ин существующие чизо ин дур шад. Мисол ману шумо гӯем кафел карда бозори дунё ба баровардан қиинтар. Ҳозир мегӯм шумо мана мисол либос карда баровардан текстил ва шанс дорем. Текстил чиба пахта дорем, чӣ дорем? Ҳамин 5-та 6-та самта, 5-та 6-та ё 10-та самтае ки ҳамона кардан ба мо имконият дорем. Якта направление текстил. Дигар направление дигаре ки мана ин ваоба ҳаст, агар ки мо ҳамин мисол сангҳои қиматбаҳо моё мана мисол тиллое ки дорем вай дорем, ҳамина коркард карда готовый продукция как бренд сохта премиум класс карда баровардан мумкин. Чунки премиум класс карда вай ба сохта ҷои дар кор ба бароварда кардан мумкин. Сеюм пишавии баъди, пишавии продукти. Мо ба коҳо мо ба ҳар хел алафҳои во мешад. Не ки ин чизо 2 сол 3 сол вақт мегирад ё 5 сол, не ки касе ки ҳозир алафҳоро дар дорони капсула андохта. Ҳозир агар ки ҳамин ҳозир одам фаҳмаду гирад қапад, чунки ин трендай. Ҳозир тренде ки дунё ба пеш рафтааст, одамо намехоҳад касал шудан лечение кунад. Одамо мехоҳад профилактика кунад, саломатиша сохранит кунад. Фаҳмида не? Ин чӣ чизе ки чиба Тоҷикистон майни сари мардуми дунё ба ҳамчун як ҷои табиати зебоай. ҳамчун як ҷое мисол кӯҳсорай, ҷое мисол ваяш камай, загрязнениш камай не, боду ҳавои тоза дорад. Ин кора кардан Абуалӣ ибн Сино ки мо ба аммо ҳаст, мо ина тренд кардан метунем, шанс дорем. Небераҳои Абуалӣ ибн Сино создали продукт, который сохраняет на клеточном уровне такой гуфта. Фаҳмидед? Биологический добавки. Бале. Ин чӣ? Мана ин ба кардан метавон мардуми мо. Соҳаи хай ин дигар соҳае ки вай мана баъзан сет магазино кардан метавон бачаҳои мо. Бренди одежда, бренди мана ин гуфтагиём. Баъзе брендҳое ки соҳаи молочный продукт ба кардан метавон. Ин кора кардан мумкин. Чӣ молочный продукт? Молочный продукт ба. Боз мекунам. Фақат технология дар кор. Баъд маҳсулоти барои мясной продукт ба. Ин бам технология дар кор. Технология дар кор ки правилна. Ина ҳар кас кардан наметавад. Не ки агар ки профессиональный одам шинад ё команда сохта, ина кардан метавад. Дигар направление коркарди маҳсулоти қишлоқ ба. Ҳозир Тоҷикистони мо 2 маҳ худаша тобистон ба аз ҳамин меваю чева таъмин мекунад. Ҳамаги 3 маҳ, 2 маҳ ё 3 маҳ. Дига ҳозир ман шумо воридот 9 маҳи дига таги 15-20%, 30% намераса берун медарад. Мо ина ҳамаш дидем ки сохта карда чиба мо ҳозир ҳамин заводҳое ки карда истодем, мо ҳозир вита меве мебарад, витамини Тоҷикистон маҳсулотое ки ман карда истодем. Ҳамин чиза мо карда истодем ин чизо. 7 сол кор кардам аввали.
7 сол боз аст ман кор карданам. Қадам ба қадам тамоми ноҳияю қишлоқу райони тамоми гуҷоба чӣ кор кардан дар кор омӯхтем. Мо 7 сол боз омӯхта истодем ки акун нав заводҳоша сохтанаша сар кардем на локальном уровне. ҳозир мо 10 та завод сохта истодем. Ман ҳамин ҷои Тоҷикистон ба 10 та завод локальном уровне ки ҳамон кор кардем. Ҳамон мақсади асосии мо чи ман ҳамин деҳқони мо ҳам меваи чиве ки мегирад вайрон шуда мебуравад. Вай бечори деҳқон 3 сол ба як бор даромад мегирад. 3 сол ба як бор. Чӣ ба 3 сол ба як бор даромад мегирад? Нигоҳ кунед. Як сол хунук мезанад, ҳичи нест. ҳосил нест. ҳамон сол ҳосилхез нашуд. Дуюм сол мебинӣ ки ҳосил шуду нарх замин ба зад бурафт. Бечора бо даромад намегирад. Соле ки пандемия буд ҳама чесноку пиёза зур фурӯхт. Як сол пас ҳама пиёз шинунд. ҳамаи қумсангир ба бовар кунед одамо коргара нанимат карда пиёза тоза кунем ба пуле ки коргар ба медодӣ зиёд мебуд чем ҳамон пиёзе ки мефурӯхтӣ. На ҳамуна ҷамъ накарданшон. Не ки бечора кредит гирифта шинундаги буданд. Ман ҳамина чашмам қати дидам. Айсобе чӣ? Айсобе ки компетенси бачаҳо намерасад. ҳамин чизо ман дида худам баъд боғ кардам, азобаша кашида дидам ҳамин чизое ки чӣ хел кунем. Фокус натуральный продукт ба монда кор кардан. ҳамин ман кор карданам ҳозир. Да ягон ҷо ба бинед ки маҳсулоти вита мева, худо хат соли оянда мебинед он. Вита мева. Ин чисто натуральный продукт. мо ягон хел гмо нест, ягон хел химикаташ нест, ягон хел фалшаш нест. Мақсади асосии мо аввал импортозаминяющий продукт сохтан, сони баъд буровардан вай ба экспорт ба. Бо кадом самто? Бала, нигоҳ кунед. Ин як соҳи дига. Ана баъд як соҳи дигаи хубе ки мо ба ҳаст, мисол берунҳо ба бо буроварда содирот кардану чӣ кардан метавонем, мо ба натуральный камни. Фақат мо искусствен Хитой қати конкурент будан наметавонем. Фаҳмидед, да? Конечно. Натуральный мрамор, натуральный мана мисол тревентин, натуральный мана ин гранит, натуральный. Ин нархаш салва мешавад, не ки логистика мехӯрад. Барои ҳамон чотка система чунон осохтан дар кора ки ҳамин логистикатон туре биёд. Ин беҳад чизи зарур аст. Накун. Ана ҳозираш ба мо фақат як чӣ экспорт карданем. Рабочая сила. Фаҳмидед, да? Дига чӣ карда истодагим не. Рабочая сила, миграция. Не, хай ҳасту кам аст. Не, почти что нест. Почти что нест. Вай чизе ки шумо гумон мекунед экспорт карданем, чи ами алюмин ва мисол камакак вай. Канданои фоиданал камо. Ангура мекунанд, наски мекунанд. Ҳасту кам. Наски мумкин ки 1% ам набошад. Шумо ин наскию дига чизо мана кеманое ки ами вай мебошад ку там худи Путин мепушад. Ҳава хужан мекунад. Медонед? Джинсове ва беҳад кама. Мо бозори дарунӣ мо ба кор кардан намефаҳмем. Мавзӯи мо ҳам дар бораи ҳамин аст. Барое ки бозори дарунӣ ба кор кунед, сифати маҳсулот дига буданаш дар кор ки клиент харидан то платеж ба сол будан. Барои Тоҷикистон ки майда ай, касе ки кор кунад, ман гуфтани ҳастам ки кор кунад премиум VIP продукт ба барои экспорт. Барои экспорт фақат премиум продукт ба кор кунад кардан метод. Фаҳмидед, да? Чиба ки мо сирё мо камай, маҳсулот мо кам, не ки барои ту ви продукт ба кардан маржашам хубай, ви продукт ба барои кор кардан. Ва чизи арзон кад қати Хитоям конкурировать кардан наметонем. Наметавонед. Объёми масштаб қати кардан наметавонем. Воқати нереально кор кардан чи. Барои мо баъд мо се равно полуаграрное государство. Мо маъқулайме, маъқул нестме, ҳамин хел. Мо полуаграрное, мо технологическое государство нестем. Мо полуаграрное государство ҳастем. Не ки несмотря на инам ҳамин чӣ кора кардан мумкин. Шансе ки мо дорем мана ҳамино ба. Не ки барое ки бизнесмене ки Тоҷикистон ба кор мекунад, бояд ки фаҳмад ки мана мисол бояд ки фаҳмад ки якта ҳамонаиш ки ман намегӯям ки ҳама оне ки мисол бозори дарунӣ ба кор мекунад, ҳамон ба кор кардан гирад. Не ки оне ки тавоное ки система фаҳмиду бизнес сохта метод ҳаракат карда, уже ақаллан бозори Средняя Азия ба кор кардан накор. Наслени бисёр. Аз ҳамин сар мешавад. Ақаллан. Мана мисол Тоҷикистони худо таги 10 миллион бошад, уже наслени Средняя Азия 84 миллион, 82 миллион, 84 миллион ай. Уже аз рӯи прогнозҳо насиб карда бошад то 2060 ё до 2100 мисол гӯем наслени Средняя Азия 130-140 миллион почти қадри Россия мешавад. Ҳамин динамика равад. Нисбати дига давлатҳои мисол Средняя Азия ҳама фоизи баланд раждаемост Тоҷикистон бай. Средний возрасти мардуми мо 22-24 сола ай. Мана ин хелай. Ин гапо чӣ гуфтагӣ гапай? Ин гапо гуфтагӣ ки
мардуми мо ҷавоно ба мисол наслени мо ёш кандонаи фоиданок дорем. ҳамин технология дига давлатҳо тез омӯхтан дар кор, сета забона тез омӯхтан дар кор. ҳамин ҳар як фарзанд бояд ки русӣ англисӣ ранги ҳамин забони модариш донад. ин шумо дарвоза мекушод. ранге ки ҳамин дара майда як питла дорад, дар майда як замока мекушоне ки дарвози калон кушода мешавад. забона ки омӯхтед ҳамин хела майда як мушкиле ки меомӯзед, зато дарвози шансҳои калона шумо мекушод. сеюм искусствени интеллект технология бояд ки мо чӣ хеле ки ҳамин чӣ гум калкулятор истифода мебарем ку ҳамин хел ҳамин чизҳо бояд ёд гирифтан дар кор, омӯхтан дар кор. шумо инкор кардан дар кор не, ин гапҳо гуфтан дар кор не. мо кадом вақт ба миллату мо муаррифӣ карда метавонем. ҳозир шумо гуфтед ки бо чизҳо экспорт кунем. кухни тоҷикӣ экспорт кунед. кухни тоҷикӣ истифода кунед. нигоҳ кунед, японсо суши тамоми дунё машҳур кардан тоистанд, италиянсо питса кардан тоистанд, американсо бургеру KFC кардан тоистанд. қуртоба кунем мегем. фарқаш не. оши пулова кунед, қуртоба кунед, дигар намедонам ширшула мекунед, чӣ кор мекунед кунед. нигоҳ кунед, гапемна диққат кардед. ман давно орзу дорам ки як бачаи ҳамин ресторана фаҳмад бурод ки ман лично худам ёрдамаш мекунам пак кардан. ҳамин рестораное ки мекунам, ман мехоҳам ки номаш нависа тоҷикон ё тоҷикона ё ки як чи тамоми дунё ба ҳамин миллата муаррифӣ карда мешавад. фарҳанг, санъат, либос, забон, кухне. ин панҷта чиза дунё ба кардан. ман компания CJ будам. CJ медонед ки дочерни компания Samsung. ҳамунҷои ман гаштам дар он компания, суҳбат кардам, бисёр инам. медонед чӣ стратегический план дорад CJ? якта направленияш кинокомпанияй. як направленияш. 13-та компания дорад CJ, як направленияш ҳамин. вақте ки ман ба нишон дода гуфт ки 2030 як аз стратегический плане ки мо мондагӣ аз тамоми дунё любой одами дунё ақаллан як ҳафта бояд ки якта кинои корейсӣ бинад. диққат кардед, ин гапа гӯш кунед. як ҳафта ба ақаллан як бор якта кинои корейсӣ бинад. ин мазмунаш чия? ин машҳурӣ кардани миллатат. вақте ки ту кино нишон додӣ, ту нишон метии образи жизни корейса, ту нишон метии мисол маҳсулотое ки ҳамунҷо бай мошину, нишон метии хӯрокаю, технологию, дига чӣ? ҳамин вақте ки мисол сериали турецки сериал паҳн шуд, тамоми мардуми мо либосҳои туркипӯшӣ сар кард. тренд шуд. кухниҳои туркӣ пайдо шуд занин. аввал сериали туркӣ омад, хутурт омад, Далина Валкову дига. баъд кухни туркӣ пайдо шуд. фаҳмидед? баъд ҳозир душанбе бадаред чӯба ки метон кардан. гапа ростша гуфтан дар кор. метон кардан. сервис кардан метон, меҳнат кардан метон, хӯрок кардан метонан. стандартизатсияра меқапад. бале, ман мисол ҳамин рӯз ман мебиём мехӯрам як хӯрок, ман медонам ки як меҳмонам биёд фалон ҷо мебарам, хӯроки ба маза. як сол пасам биём ки маззаи ҳамон хӯрок ҳамон стандарт. дига не. ин ранге ки мисол хона мо ба зана мо як бор ба маза мекунад, як бор бемаза мекунад, настроенияш бошад ин хел мекунад, инҷа як стандарт буданаш дар кор. барои ҳамон ман ҳозир ман ин гапа чӣ гуфтам? кухнии тоҷика паҳн кардан дар кор. именно кухнии тоҷика. ман якта шогирдам аст, ҳамин Чимкент бадаряга, шаҳри Чимкент. шогирди ман аст қаҳрамон. ҳамин Майрам групп ва ё 4 партнёр. 30 сол боз аст кор мекунад. ҳамин дариага дарони ҳамин Чимкент ҳама тематични ресторанои ино ҳамунаанд. ҳамаш. то куксарай, карвансарай ин ҳама узбекский кухни. Марвелла ин итальянский кухни. бо кимчи дигаш буд это немецкий кухни. ана бо грузинский кухни. моноазиатский кухни. ҳамин вес Чимкент ба тамоми бозори ҳамин вая қапида гирифтагианд. ба ҳаст дига шогирдомам ки ресторано доранд, не ки сами популярни ани, нигоҳ кунед, диққат кардед. вес тематични ресторано уже омада ҳаминҷа қати кабир шогирди ман ино шинос кардам ки ҳамдигар кор кунанд. қуртобхона кушодананд. именно ҳамин қуртобхона дар Чимкент кушодан. бале, ҳозир ҳамино уже повароша оварда инҷа ёд дод бурд. ман чӣ гуфтани гапам ки ман гуфтане ки мо бояд ки як направление ки мо экспертировать мекунему дохода масштабировать мекунад бе минимальным риском, умение правильно кухни худомоя адаптировать кардан барои халқи дунё. нигоҳ кунед, суши кардан тоистанд. диққат бо тақдим. ҳамин питса, медонед чӣ хеле хӯрока питса? давраш ба
ҳамин аристократҳо вақте ки меҳмоноша гусел мекард, стол ба мемонад ку майду чай, мисол камакак мемонад, камакак мемонад, гӯшт пӯшт мемонад ку коргарош боғбоношу манами коргарошу уборчикош ҳамино як майда нун мекарду, болои нун ба ҳамун стол ба мондаги майду чайда мемонду, питса кара мехӯрд. Фаҳмидед? Ман гуфтане ки ин афқоти номии ва ё набуд италиянсо питса. ولی تو نیستن. این افقات کمبغلی بود کردن بین‌المللی کردن تو نیستن. افقات کمبغلی بود. افقات سمی سطح پسترین بود. نه که همین مشتبه کردن تو نیستن. حساب چی؟ حساب دستوپنی بودنش. همین برگرم. این افقات برای الیت نیست. همین کیفسی هم افقات برای الیت نیست. برای مسئله نرادای. نه چی گفتن این گپم من؟ مضمون گپ من گوش کنید. مضمون گپ من که شما مسئولیت سوز که برای مسئله نراد باید تیز فهم میشه. анакам бинандагони азиз нигоҳ кунед, устоди гиромӣ гуфтанд ки якум чизе ки мо шанс дорем ана ин бадия, яъне ҳамин маҳсулотое ки дар кӯҳ мешаванд, ҳамона упаковка карда дар руни капсулоба кардан мо метавонем байналмилалӣ кардан. баъд аз ин мо шанс дорем дар текстил, дар сангҳои натуралӣ. баъд аз ин аллакай қайд кардан ки мо бояд нанга номусона хӯроки тоҷикиро бояд байналмилалӣ кунем. анакам устоди гиромӣ, ҳамин масъалаи шумо кати мо кати яке аз як чиз дигаршо мегум, бебахши гаптон гуфтам. ҳамин аввал мардуми мо бояд як кори дигам кунад. беҳад зарур аст, чизи асосие коре кунад. Чизи асосие ки аст, мо ба мали гес зиёд кардан дар кор. Чида? Мали гес, солнечни батарея. Ино кардан дар кор, вес майнинга мондан дар кор. Вес майнинг. Мана ина мондан дар кор. Ин чизо беҳад мардуми, ин чизо чизест ки энергия. Ин энергия хоҳад дар он бафурӯшед, хоҳед экспортировать кунед, хоҳед чӣ коре кунед. Наход ки мо ҳама қадар энергия имконият дошта худомо баъзе вақт бесвед монем. Ақаллан хуни худотон солнечни батарея монед. Ақаллан гиред монед. И шумо баъмеди нашед ки ким кидом Хитой мебиёд ина мекунад, Япония мебиёд мекунад. Мо қабати давлатмо ба истода ин кора карданамо зарур. فهمیده استودید این وطن ما خطامو اومده قبط دولت ما استوده کردن در کار. هر یک آدمی که دور استوده پای زودتی میزنه باید گوش کردن در کار نه و یا وطندار نه و یا ملتدار نه و یا فقط گپ دارد گپی که ما یا ناامید میکند میشکند امید شما نمیموند کارتون پیش ببردن. همین من 2009 هست میبیام میگم دائما مردم گپای من بعضش این نمیمونند نمیشد نمیکنند گپای کوچه اما دوام دادیم شدن گرفت. یک کما آدمی که من دیروز یک تا شاگردم مگر په خوب گفت من همین یاردمچیم که من یاردم میکنم ماشین های میکنه گفت که یک تا ولوگ وای من است یاردمچیم که من همین کانال ما گفت است که کسی که همین روسیه که معلم گفت و قبط من به استودات دیدیا از سال همین 2014 2015 کسی که گپای معلم گوش کرد و کرد میلیونر شد. کسی که باور نکرد استودات جوش بشیده. فهمیدید؟ من این گپ چی گفتنیم تمام مردم ما باید که همش همین حرکت کرده یعنی солнечни батареяро بالای خونه که بسیارتر استفاده بودن در کار بغیر از دادن که شما در خونه‌تون میمونین заводат бамон корхонат бамон саймурод раҷабович як чиз назар доранд ки мехоҳанд ки мо дар ҳамун кӯҳҳои баланде ки дорем ҳама пур аз офтоба ҳамуна мақсад ба маблағ табдил тем. устоди гиромӣ ҳозир ман гӯш кунед гап мена вақте ки ин кора кардед як 5 соли оянда ба ё 7 соли оянда ба 10 соли оянда ба энергия беҳад чиз зарури шуда мебаравад. вақте ки шумо ин кора кардед худотона таъмин кардед вақти холигиш давлат ҳам ба мебиёд озе мо ҳам давлатҳои пешрафта дидем ку вақти холигиш мефурӯшед заводи ҳамсоятун ба зиёдатиш мефурӯшед як ҷои дига ба фаҳмидед ин ҳамин ба мебиёд шумо ина дуруст қайд карден. ана устоди гиромӣ ҳамин мо ба яке аз устодои байналмилалӣ ранги шумо ҳамсӯҳбат шудем бо Брайан Трейси имина дар тоҷикистон ҳамсӯҳбат шудем ва ман гуфтам ки устод шумо хай ман американецан шумо американец мо тоҷик шумо американцо дар як сутка 24 соат вақт дорем чили ки шумо гуфтем ки тамоми ҳамин хо бизнесмени ки хо майда дар як сутка 8 соат ё 10 соат кор истифода бурда метавонанд. вале шумо американцо ман ба ҳамон устод савол додам ки шумо чӣ принсипҳоро истифода бурдем ки тамоми бизнесҳои бақувваттарини рӯи дунё ай шумо шид аммо гуфтам нест ҳамин бизнесҳо рости гап устоди гиромӣ ҳамон Брайан Трейси хес айҷош як ба оғӯшам гирифт
гуфт чӣ хитр ақл гирифт ҳамин савола додӣ ва гуфт гӯш кун Носир, Microsoft, McDonald's, Coca-Cola чӣ брендое ки ту мегӯӣ, гуфт вая мо тоқа намесозем, мо Titanic месозем, гуфт шумо шлюпка месозем, яъне қайриқча месозем. Гуфт мо Titanic-а як кас намесозад. бале, гуфт мо 100 кас, 200 кас, 1000 кас мешавем, гуфт Microsoft-а месозем. Microsoft а як одам нест, McDonald's а як одам нест, гуфт. Шумо гуфт як шаврмахонара гуфт месозед, беғарзи хеши тавори худатон як каса роҳ наметиҳед ва принсипи партнёрствора истифода намебаред, гуфт. Ҳамин шумо камтарак ана ба соҳибкорони ҷавоне ки имрӯз ташнаи муваффақияти тиҷорат ҳастанд, ташнаи илми муваффақият ҳастанд, шумо ҳамин камтарак кӯтоҳ дар бораи ҳамин принсипҳои сотрудничество камтар гуфта гузаред устод? ҳозир нигоҳ кунед ки барои компанияи калон сохтан якҷоя сохтан дар бале, нигоҳ кунед кӯтоҳ ин ҳозир точка рости мардуми тоҷик мана ҳаминай. ҳозир ми гуфтагиту именно точка рост, лифт мо ина мегӯем, ҳамин точка рости ду роҳ аст да, ба лестница хоҳӣ мебурӯӣ, хоҳӣ ба лифт мешинӣ мебурӯӣ, лифта нақл доранд. лифт барои ояндаи соҳибкорои тоҷик лифт мана ҳамин аст. кадом вақт ман шумо ҳамкорӣ кардан наметавем, ҳамон вақте ақломо намерасад, ҳамон вақте ки мисол ману шумо якдигарро усилият кардан наметавем. Нигоҳ кунед, я бисёр таҷрибаи агамтон нигоҳ кунед, мардуми мо бисёр ҳамкорӣ ба таҷрибаи минусаш манфис бисёр чем мусбаташ. ҳисоби чӣ? ҳисобе ки ино мехоҳад ки пулдор шад ҳисоби партнёр. Мисол ду кас партнёр мешавад, инаш мехоҳад ки ҳисоби партнёр пулдор шад. Партнёр мехоҳад ки истифода барад барои лични мақсадҳои худаш. шумо бояд партнёра истифода набаред. Шумо бояд ки ҳаракат накунед ки ман ҳисоби партнёр пулдор шам. Шумо ҳаракат кунед ки пулдор шед ҳисоби бозор. шумо бояд ки якдигар моро мо бояд боиқат диққат кунед. шумо ҳисоби партнёр бояд ки зиёдтар гирам, доли бисёр дошта бошам, ина фикр накунед. шумо ҳаракат кунед ки аз бозор пула гиред. ин як. дуюм ки бояд ки шумо ҳаракат накунед ки партнёра истифода баред. ақидатун дига буданштар кор. шумо бояд ки партнёра усиливат кунед. диққат кунед. мана мисол ту ҳозир гуфтӣ ки берун аз камера гуфтӣ ки 10 намуд ҳар хел брендҳои ресторан кардам, дарунеба берунеба, баъзеш шуд, баъзеш нашуд, таҷриба азоб кашидам ва чӣ. мисол ман агар биём мисол пештуба, агар ки худат 10 кардан тоӣ, ман то бояд усиливат кунам ки 100 кардан тоӣ, ё хатоит кам шад. партнёрӣ ҳамин аст ки умри якдигаро эконом кардан. яъне устоди гиромӣ як чиз дар назар доранд ки ҳамин як принсип ҳаст, агар ки як одам самти IT ба бахват бошад, дигар одам бояд самти продажба бояд бахват бошад ки коллаборатсия кунем, як организованное усилия шуда ҳамун компания шумо ба пеш равад. Командная работа. ин чизҳо командная работа. мисол ҳисоби партнёр пул кор накунед. партнёра истифода бурдан дар кор не барои худ, партнёра усиливат кардан дар кор. фаҳмидед? партнёра усиливат кардан дар кор. ин чӣ гуфтаг? тавоно кардан дар кор. ки ҳамин партнёри ман партнёр ба умраша эконом кардан дар кор, мисол вақташа эконом кардан дар кор. мисол ман касе ки партнёршам, принсипи кори ман ҳамин. ҳаёти ҳамон одам ба вазнин набиёрам. ҳаёти ҳамон одам ба фақат муваффақиятӣ биёрам. ман принсипи кори партнёри ман ҳамин. барои ҳамон чандта партнёре ки кор кардам ки партнёре ки фаҳмишаш сус буд, мо қативо натуистем кор кардан, ҷудо шудем. не ки партнёрое ки мана фаҳмида, мана мисол 3 сол мо 459 магазин кардем. чӣ хел кардам ҳамина? чӣ ба ки ҳамин партнёри ман ҳамин шогирди худам буд, вай беҳад сеннистош ман ба туре буд. ман ин тарафа мекардам, вай он тарафа меқапид. ман продажа ва бозора месохтам, а вай полностью таъмини товару администратсия меқапид. ҳамина ба калимаи русӣ принцип делегирования мегӯянд. делегатсия, делегирования. ки мисол ин беҳад зарур аст, беҳад зарур аст. бо такрор мекунам, шумо бояд ки партнёра истифода набаред ба мақсади худатон. шумо бояд партнёра усиливат кунед. ман касе ба ҳамин ҳозир ҳаётам ҳамин хеле касе бе ки шогирдом аст ё рафиқом ё партнёро, як мо мегӯем ки гӯш кун, ту агар ки худат тоқа ҳамина 10 сол мекардӣ, бояд ки бо ҳамроҳии мо бояд ки ту ҳамина гӯем 2 сол бакунӣ, 10 сол бани 2 сол ба ки партнёри ҳамин аст ки мо бояд туя усиливат кунем.
тавоно кунем, дуюм умрата эконом кунем, сеюм проблемата кам кунем. Худа тоқа азоб мекашиди, осонтар шад. ин ҳам хеле мисол овардан мешавад масъалаи партнёрсора ки ба монанде ки як одам яъне поча надорад вале чашм дорад ва як одами дигар нобино ҳасту поча дорад, яъне дар пишти ҳамун одами нобино одам мебуроду якҷоя дидан роҳа мераванд. Якта китобам ҳамин хел як притчи навистагиам ҳамин хел. Як сари кӯча ба дута ҳамин инвалид шиста ҳамин вай мекарданд, падяне мепурсиданд, садақа мекарданд. Сари як кӯча ба доимо ҳардуш ҷанг мекарданд. Инҷа ҷои ман аст, ҷои ту не, ҷои ман аст, ҷои ту не. Якташ шал будааст, поданг, якташ кур будааст. Як китобам ман навистагиам ҳамин чиза. Доимо баҳс мекарданд. Инҷа ҷои ман аст, хея инҷа рафт. Мегӯям гадо душмани гадо гапи ҳамин мардуми тоҷик аст кохе. Ҳамин маҷбур. Ба як вақти пажар мешад, ҳама мегӯразад мемура ҳардуш мемуна. Ҳардуш мемунам пажар ба. Дигар маҷбур мешам болои наш мебурад. Ҳа, вай курку намебинад ки поляк почакоша. Дига илоҷ нест. Дига илоҷ нест. Вақте ки маҷбур мешад, баъд як ташак чӣ мегӯяд ки биё мегӯ ҳардумо якдигар ёрдам кунем зинда монем. Мегӯ чиё кардам? Ман туя пушторам багирам, чашми ту истифода кунам, почаки мана. Ҳамин хел карда ҳардуш зинда мондагӣ. ин гапи ман гуфтагӣ ки вақте ки бозор кризис мешавад, вақте ки бозор дигаргунӣ мешавад, вақте ки иқтисодот пеш мерад вай, агар ки шумо дигаргунӣ насозед, подходи коритон ба фаҳмишатон ба пешрафта наметонед. устоди гиромӣ, як ситатаи шумо барои ман бениҳоят маъқул аст ва дарди дили ман аст. оз ман мумкин ки вай ситатаро шумо фаромӯш кардагед, оз ман мегӯм шумо бо як васқишение ман боварӣ дорам ба хотир мегӯред. устод Саимурод Раҷабович як ситата доранд, навистагӣ: самый медленный человек, который выбирает один путь и следует этим путем, самым быстрым достигнет успеха. Яъне як одами ҳатто тамбал агар як роҳро дар тиҷорат интихоб кунад, айқафои ҳавай роҳ равад, якумин шуда муваффақиятро ба даст мебиёрад. ҳамин самтро мегӯм камтарак кушоиш кунем. Бисёр маъқул аст. Самый медленный человек, который выбирает один путь, раньше всех достигает своей цели по сравнению с самым активным человеком, который по пути отвлекается разными делами. Яъне тоҷикша мегӯм, ҳамин одаме ки як самта интихоб мекунад, ҳамон ба зиёда аз 15 сол 17 сол кор мекунад. Диққат кунед, зиёда 15 сол. Ин метрика. Ман ина омӯхта буромадам. А 15 сол зоид, а 15 сол зоид, 15-20 сол. Ҳамин як направление. Не ки доимо направлениеша алиш накунад, продукта алиш кунад, дизайна алиш кунад, упаковка современный кунад. Доимо улучшат карда рафтан гирад, беҳтар карда, ислоҳ карда, хатоя ислоҳ карда. Не ки самта алиш накунад. ҳамон одаме ки як длительный период, як вақти бисёр, а 15 сол зоид, 15-17 сол, як самт ба. ҳава доимо гуфтам ку продукта алиш кунад, команда совершенствовать кунад, маҳсулоту манаин дизайну упаковка карда равад. Не ки самта алиш накунад. А ҳама тестатар ба мақсадаш мерасад, нисбати ҳамон одаме ки беҳад доно ҳасту, илм дораду, актив не ки имсол ин кора мекунад, мисол имсол савдо мекунад, соли онда кафе мекушад, бо як сол дигар мегирад завод мекушад, бо як сол дигар. ҳамон одаме ки як самта интихоб мекунад, тестатар ба мақсадаш мерасад. Бинандагони азиз, ман беҳуда ин ситатаи устод Саидмурод Раҷабовичро просто так мисол наовардам. мо ҳамирӯза мавзӯи мо, яъне мо бояд чӣ хел кунем ки дар арафаи байналмилалӣ конкурентоспособн шавем. Агар ки мо шумо 5-6 самта гирем, фокусмо ҳар ҷо шавад, мо ҳеҷ вақт тиҷорати рақобатпазир сохта наметонем. ва ҳамин таҷрибаи байналмилалиро ҳатто мана устодам таздиқ мекунанд. одамое ки дар самти тиҷорат муваффақ шидаги, яъне як самтро кор карда муваффақ шидаги, яъне як редбула мегирем, ҳатто як энергетик мефурӯшад, не ки тамоми дунё ба панд кардааст, KFC фақат як мурғ мефурӯшад. аммо бошем ҳамин камакак ресторану молакай камтарак даромад мекунад, аллакай либосаба мегузарем. ҳамин кори соҳибкори ҷавон дуруст аст устод? Не, бояд ки як сам зиёда аз 15-17 сол то 25-30 сола. Касе ки 15 сол 17 сол дар як самт кор кунад, имконияти даже не танҳо миллионер шудан, миллиардни компания сохтан пайдо мекунад.
имконияти ҳамин хел сохтан пайдо мекунад. Чунки ин вақт накопительный эффект метиҳад. Именно накопительный эффект метиҳад. Мана мисол ҳам ту гиредага ина мегӯн эффект накопительный эффект. Тамоми ҳамин чемпиона бинед 13 сол, 12 сол, 10 сол боло машқ мекунад, селенапран ба чемпиони дунё шудан ба имконият пайдо мекунад. Одам ҳама хел Джеки Чан мегӯяд ки касе ки ҳамин 1 саунд ба умраша бахшида равад, باید точно мировой лидер ба бурмадан ба имконият пайдо мекунад. Брус Ли ҳамин ба як ситатаи дигар дорад. Брус Ли мегӯяд ки я не боюсь такого человека, кто изучает 1000 премиумов. Я боюсь такого спортсмена, который один удар тренирует 1000 раз. Барои ҳамун хотир гапи мо устоди гиромӣ Саидмурод Раҷабович ҳамин аст ки шумо хоҳед ки як компанияи рақобатпазир, яъне тиҷорати муваффақ ки созед, бояд яксам ба чуқур рафтан дар кор, яксам ба специалист шидан дар кор. Одамое ҳастанд ки мо медонем, устодам медонанд ки ай зубочистка миллион доллар кор мекунанд, а як трубочкаи кока-кола фурӯшак миллиард кор мекунанд. Аз мегӯям шумо мана мисол шаҳри Иу ҳай Хитой ба шаҳри Иу яке аз шаҳрое ки ҳамин мо ина мегӯям ки витринаи Хитой. Нигоҳ кунед, ҳамон ҷо ман будам, ҳамон торговый центрай, ҳамон торговый центр медонед чанд квадратай? ҳамон торговый центр 6 миллион квадрат саркардагӣ, ҳозир 19 миллион квадратай. 19 миллион квадрат, 19 ҳазор не. Медонам. Представите дидагӣ ма мебудам. Нигоҳ кунед. ҳамон ҷо аз тамоми Хитой маҳсулоташ мебиёранд, мефурӯшанд ки ҳамин мардуме ки берун мебиёд тестатар маҳсулоти Хитоя Хитой экспортоориентированное государство. Мисол бинед. Завод мира. Именно витрина, гӯем магазине ки аз Хитой тамоми чизе ки Хитой ба ҳаст, тамон ҷо меёбед. Тамоми чизе ки Хитой ба. Ва ё баъзеш купли-продажа аст, аз завод мегирам онҷо, баъзеш худи намояндаи худи завода онҷо иштагӣ ай. Мошин аст, либос аст, сантехника, чизе. Шумо онҷо ба ҳамин чиза меёбед. Чизе ки лозимтон аст. Медонед чӣ? Медонед ман пурсидам ки ҳама бойтарини одам ҳамин шаҳри Иу ба кие? ҳамоне ки труба мефурӯшад, оваме сок мехӯред ку? Сок ҳамон шаҳри Иуба, ман намегӯям Хитой ба, шаҳри Иуба ҳама бойтаринаш ҳамоне ки ҳамон трубочкае ки сок менӯшеду стакан ба мебиёранд мемонанд ку, ҳамон хеле завод дорад. Ҳавай ҳама бойтарин одами шаҳри Иу. ана ки мо дар назарамон наметобад, лекин представед кунем ки дар дунё 8 миллиард одамай, ҳар рӯз 8 миллиард одамон напитка мехӯранд. Ҳар як мақсад агар ки ҳамхелӣ чи кардау дар даруни дар назари одам наметобад, лекин вай бениҳоят пулои калон аст. Устоди гиромӣ, ман ҳамин рӯз рости гап як сир дорам. мехоҳам сири худам рози худам ба шумо гӯям. Ман хай ба бинандагони азиз мегӯям ки мутаассифона мо ягон бор дарси устод Саидмурод Давлатова хондагӣ нестем. Хай ҳамин рӯз реалне мо гап мезанем, ҳамин рӯз якум рӯзи ҳаст ки мо шиносем. Лекин ман ай устод Саидмурод Раҷабович як дарси бениҳоят калон гирифтагӣ ҳастам ва ман ҳамаи олимои рӯи дунё якчи ба худам мегирам. Чизе ки худ ба лозим аст истифода кардан дар ҳамин аз ҳар инсон ҳар чи гирифтагӣ ҳастам. Бари мисол аз Дейл Карнеги як калима гирифтагӣ ҳастам. Дейл Карнеги як гап мегӯяд. Лично я люблю землянику, но рыба предпочитает червяков. Когда я иду на рыбалку, я не думаю о землянике, я думаю, какой червяк подобрать. Цитата Дейл Карнеги аст. Дейл Карнеги гирифтагӣ ҳастам. Яке аз соҳибкорони ҷавони дигар Дилшод Ҷураев як принсипи беҳтарин дорад. Принцип ҳаматарафа мегӯянд авая. принципе ҳаматарафа мегӯянд. Бисёртар Дилшодҷон аҳамият метиҳам, он хочет развиваться всесторонне. Спорт, семья, бизнес, друзья, путешествия, образование, развитие, хайр, яъне садақа кардан, ҳаматарафа развиваться мекунад. ҳамира навистагиам принцип Дилшод Ҷураева, ҳаматарафа, Дейл Карнеги фалон. Ай шумо як принципи шумо навистагиам ки Саидмурод Раҷабович принцип бульдозера. Амки принцип бульдозера ман нависта мондагӣ устод. Ана мо ай вақте ки устоди гиромӣ дар саҳна пайдо шуданд, акам устод камтар ошкоро гап мезанем. Устода одамо мошенник мегуфтанд аввал. Устода мошенник мегуфтанд, а як чиқадр мебинӣ ки устод 300-400 магазин кушод.
А як тараф як кино устода улибайся мегуфтан ҳам ки як трен мекардан медидем ки састарани Сайдмурод Наҷабович як мактаби Оксфорди 10 этажаи 12 этажаи собствени сохтааст. Бо ин тараф як гапи дигашон трен мешид мегуфтанд ки агар ки қарз кунед зан гиред ана мақсад зан мемонад баъд қарза метиҳед ҳама прикол мекардан ҳам ки нағма мекардан медидем ки дар пеши пешвои муаззами миллат абек шуда истодаанд. баъд ман то ҳамин вақте ки як гапи ман тренд шуд ин бисёр тренди калон шуд хеле оли статистикаи мо бардошем хеле гап ягон тоҷик тренд шидагӣ неста бизнеси майдау калону бизнеси калон принсипош як хелай ҳамин принсипи шумо мо бисёр ёрдами калон кард. бигзор ки мардум чизе гӯянд гуфтан гиранд одамое ки дар зиндагӣ як мақсадҳои худро доранд ку ва ё значит одамое ки камишек мепартоянд ку дигар нигоҳ намекардастиянд. барои ҳамун хотир ман ҳамин принсипи шуморо принсип булдозер навистагиам устод ман ҳамеша договорит кунам бахшиш ҳамин даруни шумо ба ягон энергияи илоҳӣ ҳастай ё ки шумо ягон мақсади бузург доред. мегум шумо ба нигоҳ кунед фаҳмиш лозим ақл лозим фаҳмиш лозим ки як чизе фаҳме ман якта ҳозир шумо акун ҳамин хел ад дур ҳамин хел оценка кардед мисол булдозер гуфтед ё чи ман мегум шумо ба главный принципи ҳаёти ин булдозер ба маънош ки зада рафтан мегирад на нигоҳ кунед аҳамият наметиҳад чапу рост чӣ гап рафтод булдозер фақат пешам мебинад. на самом деле принципи ҳаёти ман чӣ хелай не позволь диққат кардест ягон вақт не позволь критикам не позволь непонятным людям ограничить твой потенциал. фаҳмиданед ягон вақт имкон нади ки яктанемта одаме ки критикай яктанемта одаме ки намефаҳмад яктанемта одаме ки мисол тавоноиш нест ин дунё ҳамин хел аст ки шумо хоҳед нахоҳед вақте ки шумо тавоно хоҳед шудан як кас критикаватту мекунад вақте ки шумо публични шудед шумо як кас ба намефоред баъзе одамо мақсади туя намедонад баъзе одамо даруни туя намедонад баъзе одамо компетенсияш намерасад то фаҳмишаш намерасад ягон вақт имкон наде ки ҳамин хеле одамое ки критик аст ё бефаҳм аст ё беақл аст ё чи потенсиали туя кушад ту потенсиали худат ба худат ответственӣ ягон кас дига не ки гӯй ки дигаро ман ба қарсак назадам ман бас кардам ин беақлигария а он чизое ки шумо мегӯед улибайса чи ман 2 бор банкрот шудагӣ анама улыбайся спас меня жизнь ҳозир ин одамае ки ин гапа мегӯяд ягон бор қарз ба нафтида ҳама одамо а беақлиш ин гап мегӯяд як рӯз вай ба Грозный ба Чечня ба Грозный ба гостиница ба дарс додамо баъд аз дарс лифт бобуром як одам омаду ҳамин дастома қапита гиря кард дастома қапита сахт гиря кард рости гап ҳамин бача ҳамин боша ягон чил вай гуфт ман мехоҳам ки шумо мана бахшед гуфтам чӣ ба ман шумо якум бор дидистам ҳаётам гуфт вақте ки ҳамин роле ки шумо буруман ҳамин улибайса аввал ман гум мекунам ки ягон прикол аст ягон чиз аст вай вақте ки гуфт қарздор шудам именно ҳамин ман ба спасат кард вақте ки ман банкрот шудам гуфт ҳамин азоб кашидам мана гуфт медонед Кавказ чӣ хелай бурдан гуфт лес бурдан вай чуд меня не закопали баъд гуфт ҳамин именно ҳамин роле ки шумо мана спасат кард шумо гуфт барои ман як бовар кунед гуфт ҳамин ман шумо ҳамин қадар дуо мекунам ваотуна мехонам гӯш мекунам ки гуфт неки аввал ба гуфт ҳама ашадитарин одаме ки ҳамин ҷо ба ганда менавист ягон ҷо ба критика мекарду вай комментари шумо ин ман будам ман мегӯд ҳамин то рӯзи қиёмата орзу мекунам ки шумо бинам ки бахшиш пурсам ҳамин дастома қапида гира кардастудай ҳама одаме ки ина как прикол қабул мекунад вай беақлиша мегӯяд нафаҳми вай чизе ки мо аз саро мо гурзондем ва ё гурзондагиш нест дуруст фаҳмидед вақте ки ман қарздор шудам давлатҳои бегуна ман 174 одам ба қарзам буд 4 та банк ба қарзам буд ҳамин камони лен касе ба ки ҳамин мефорад мехоҳад ки туя шиканад фаҳмидед ман ҳамаш аз сарам гурзондагӣ фин политсияшам бандиташам кембешникам кембеш ин амнияти худомо ҳама аз сарам гурзондагӣ ман фаҳмидед ҳар як кӯчаге тамоми ҳамин коридорҳои хунаҳои ман ба ҳамаш ба паслушка монда буданд мошинон ба офисон ба фаҳмиданед ман ҳама чиз аз сарам гурзондагӣ не ки ман ягонта шикастан натоист а ҳисоби чӣ тавонои одам
пул ба нест. Тавонои Ҷиддӣ аҳамиятед, одам, амин, чиз тавонои гап мешавад? одам пул ба нест. Шумо гумон накунед ки ман пул дорам, ин хелам, он хелам. Тавонои одам илм ба нест. Пур одами илмдоре ки илмаш ҳаст, неки бечора муваффақ шудан наметавонад. Дуруст, Бовар дуруст. кунед олимай. Дуруст, Бовар дуруст. кунед ана. 100%. Ҳо, тавонои одам кулак ба нест ё муш ба нест. Ман ҳар як полвоное дидам ки ҳаёт шикаст шуд. Тавонои одам популярне будан ба нест. Мо дидем одамое ки популярне будан, конца концов ҳамин ҳосили меҳнати деҳқон тирамоҳ ба маълум ай. Ҳосили меҳнати ту аз 50 гузашти маълум мешавад. Кора охираш ҳисоб. Фаҳмидӣ? Нигоҳ кун. Ман одамое дидам ки популярне ай, гумон мекардан ки во крутан. Не. Бисёраш шикаста шуда бурафт. Ҳамин хел. Тавонои одам нияташ бай. 100%. Қуввати одам нияташ бай. Дуруст. Агар ки ту ниятат, дилату, мазгит, ният, маънаи ақлат, ин ҳар душ якҷоя шуд, яке одаме дуруст шуда метонӣ. Яке одаме шуда метонӣ ки мисоли бахили одамо, таънаи одамо, критика одамо, ин чи мелочай. Ту агар ки якта ту бояд ки ҳамин хел меҳнат кунӣ ки барои қарсаки дигаро меҳнат кардан накунӣ. Ту обязан не ки барои дигаро оправдат кунӣ. Ту обязан не ки дигаро доказат кунӣ. تو обязан не ки ту обязани худата муваффақ кардан ба. Ту обязан не ки ҳамон худованд додаги таланту ҳунарата инкишоф дода шахсият сохтан успеҳ кунӣ. Умри ту мегузарад. Барои ҳамон никогда не позволь. Ягон вақт имкон нади ки ягонта критик ёки ягонта одаме мебефаҳм, ягонта одаме ки худаш тавонон нест, потенсиали ту ограничит кунад. Ну что? Шумо хоҳед нахоҳед, як кас ба шумо маъқул нестед. Шумо хоҳед нахоҳед, як кас ганда гап мезанад. Шумо сенна создават карда бурафтан дар кор. Ин хеле гапҳо вообще гӯш кардан дар кор не. Мисол ҳозир гуфтед ку манам роле ки ман даже гуфта будам ку қарз гиру занге. Ин ҳозирам мегум. ҷавоният бошад ку ту ҷавониятта гардондан наметоӣ. Ягона ресурсе ки ту барқарор кардан метоӣ пулай. ҷавоният барқарор кардан наметоӣ. Умрата барқарор кардан наметонӣ. Ҳозирам ман ин маслиҳатам метиҳам. Ҳозирам ман то охири умрам ин маслиҳата предан мемонам. Чӣ ба? Ҳамин вақте ки агар выбор ба би як соҳаба би выбор ту он бачае ки ҳамин саволо дод 28 сола буд ме 25 сола. Шумо выбор ба биед агар ки ҳамин вай ба 25 28 бастеду мегӯед ки камакак пул кор кардам. Ҳамина чӣ кор кунам? Хона харам ёки мисол ягон корхона кушом ёки чӣ кор кунам? Ман мегӯям аввал занге. Аввал занги натарс. Занг гирифтӣ ризқат зиёд мешавад. Занг гирифтӣ ҳалолкор мешӣ, покиза мешӣ, ҳаромгардӣ намекунӣ, як кас ба зарарат намерасад, дурӯғгӯит кам мешавад, тавоно мешӣ, мотиватсият пайдо мешавад, причина пайдо мешавад барои тавоно шудан. Ба зиндагӣ маҷбурат мекунад, хоҳӣ нахоҳӣ маҷбурат мекунад. Пулдора мешӣ, ҳамин чӣ мешавад. Барои ман ҳозирам ин гапа мегӯям. Не ки баъзе одам мегӯяд ки аха ман занг гирифтам, зан бурафт, қарз монд. О биродар, значит ту мард набудӣ? Значит ту мард нестӣ. Мард бояд ки занаша саришта кардан то тарбия кун. Занам гирифтӣ, мард барои тарбия кун. Конечно, ту тарбия кун. Занг мо мегӯемад ки ту ба вақттар занге ки фарзанд кунӣ, фарзандат қабатат ба шавад. Бизнес 50 солагӣ дам кардан метоӣ. Не ки фарзанда ба успеҳ намекунӣ падарӣ кардан ба. Диққат кун. Бизнеса 54 сола 70 солагӣ бикардан метоӣ. Марикеш 63 сола бекушод косметик компания Марикеш занак. Анамин KFC 70 чанд солагиш бекушод. Ту 50-70 сола бия майлаш худотият бизнеса метоӣ канад. Не ки фарзанда падарӣ кардан ба успеҳ намекунӣ. ин беҳад зарур аст. устоди гиромӣ, шумо бисёр як чизи бақуввата қайд карден. Як бор дига ман такрор карда мегузарам. Ана амин позитсияи Саид Мурод Раҷабович ки ман бисёр розӣ ҳастам. Яъне устод гуфтанд ки бақувватӣ не пул бай, не сила бай, не заминитис бай. Ҳамин принсипҳо, се принсипе ки мо гуфтем ки мақсад илм, қувва, заминитис одама муваффақ кардан наметонистай. Шахси муваффақ айдарун вақте ки нияти ту тоза аст, нияти ту пок аст, дар охир раҳо ва дарҳои баста барои ту кушода мешаванд. Агар ки ту ҳазор дона бошӣ, ҳазор бақувват бошӣ, ҳазор замините бошӣ, лекин ниятот ки нодуруст ки бошад ку рафта рафта чоба мезанӣ. Рафта рафта чоба мезанӣ. Мисол мебинам. Ана мисоли устод Саид Мурод Раҷабович як бор гӯш кунем. Мана мисол чӣ хел ман фоидам бисёртар мерасад
ҳам халқи дунё ба, ҳам давлатам ба, ҳам халқам ба, ҳама ҷиҳата ба чӣ хел хизмат бисёртар кунам ки умр се равно мегузарад ки бинам 20 соли дига 30 соли я 50 соли дига умр ҳамин муддат ба ман максимально эффективни бошам. Бояд ки ҷавонмарди тоҷик чунон илм дошта бошад ки муаррифӣ кардан тод якчанд забон донад, технология донад, ки любо ҷо рафта муаррифӣ кардан тод. Вақте ки кӯчи Москва ба ё кӯчи Саудовска Аравия ба ё кӯчи Рияз ба ё ки кӯчи Нью-Йорк ба туя во мехӯранд ё мисол во намегӯям ки Аҳмадин хеле ё ки Раҳматин хеле тоҷик мегӯн это парень из Таҷикистана ин мегӯн аз Тоҷикистон будай. Фаҳмиде одам рафторашу гаппашу кирдорашу тавоноиш инам забонай нигоҳ кунед я баъзе одам гап намезанад не ки аз афташу аз коре кардагиш говорит громче нигоҳ кунед я рафтори шумо баландтар гап мезанад нисбати гапи шумо более убедительно мефаҳмонад чем натиҷаи шумо зиёдтар доказат мекунад шумо ки будантуна чем сухани шумо. урусо ҳамин да як ситата доранд мегӯянд ки сколько бы мы красиво не говорили нас будут ценить по нашим делам и поступкам. бале ҳамин одама ҳама чӣ хушрӯ мекунад рафтораш либосаш не либосашу гапашу ин чизо аввал ба привлекат мекунад не ки рафтори одам ҳама зебогии одам рафтораш бад рафторе ки шумо доред ё рафиқтуна шумо ба наздик мекунад ё рафиқтуна шумо дур мекунад а шумо чӣ хел шунохта мешавад вақт ин қози аст вақт судя аст баъд аз 3 сол 5 сол шумо чӣ хел одам будантуна қатъи шумо кор карда любо одам мефаҳмад. мумкин ки времени яке шахсое ҳастанд ки як ниқоб мепӯшанд ниқоб пӯшида барои мақсадҳои нопокои худшон истифода мебаранд ҳаминро Саид Мурод Раҷабович дар назар доранд ки он ниқобе ки яке одамо барои мақсадҳои нопокашон мепӯшанд як шамолак шавад ку ниқоб яктарафа мешавад. вақт қози ай вақт судя ай ҳамура дар назар доранд ки ҳамин соҳибкор ки бошӣ дилта пок гир ба ҳамин ватана ба ҳамин сарзамина ба сиёсати хиратмандона ҷаноби олӣ содиқ буданд дар кор. хеле ки ҳаст ман мехоҳам ки гӯям ки тамоми тоҷике ки мана гӯш карданам тамоми форс забоне ки мана гӯш карда истодааст ман гуфтани ҳастам ки 100 соли оянда ман намегӯям ки асри тиллоии маркази миёна сар шуд. успед кунед ки ҳозир фундаментуна созед вақтатуна бефоида сарф накунед сериал тамоша кунед мисол чизҳои лентат яъне дар назар доред вақти тиллоии тиҷорат вақти тиллоии пешравии тамоми сифати зиндагӣ ҳама ҷиҳата як фақат тиҷорат не соҳаи илм соҳаи сиёсат соҳаи тамоми ихтироъкорӣ соҳаи медисин тамоми соҳа ҳамаи самто бале ҳамин чӣ хеле ки асри 12 ҳамун давраҳо ба асри тиллоии маркази миёна буд даврои абулевнисони берунию манамино ки ҳамаи хел чизҳо буд 11-12 ҳамон чи нав сар шуд. касе ки ҳозир ин гуфтагӣ мана фаҳмид ман аввали гапомо гуфта будам ки 50 соли оянда касе ки ҳозир сар кунад муваффақи калом мешавад ҳамона карданаш дар кор. барои ҳамон ҳозир мо бояд ки тамоми ҳамин мардуми мо бояд фаҳмад ки гузаштамо хатте хуб 1000 сол гузашт шумо ҳаракат кунед ки ҳамин рӯз чизе ҳаракат кунед ки худотуна инкишоф диҳед ҳаракат кунед ки фарзандатуна правилно тарбия кунед ҳаракат кунед ки современнӣ шед ҳаракат кунед технологичнӣ шед ҳаракат кунед ки миллата муаррифӣ кунед 1000 соли оянда фундаментиша созем мана ин кора кардантун дар кор. дуруст қайд кардем. японский технология сифаташ баланд ё китайский? Конечно японский. Анакун немецкий технология сифаташ баланд ё ки китайский? Немецкий. Анакун ман шумо мефаҳмонам таҷриби системаи кори мисол запада системаи кори хитоиё сразу мефаҳмед ҳозир мардуми Япония чӣ хел мекунад мардуми Хитой ҳамин мардуме чӣ баво бренд шудан то ҳастанд Япония ё Корея ё мисол манамин Германия чӣ ба ҳамон Америка мегӯяд технология бренд шудан то ҳаст телефоново брак аз заводаш берун намебурад ҳамин салака камин як тугмачаш канда шудавад Луи Виттон намебурорад ва берун ба уж брак Шанел намебурорад ва брак гуфта намебурорад анакун
Европа ҳамин як маҳсулот ба 7 сол 10 сол 15 сол чуқур кор карда совершенствовать кардан мегирад, бренда усиливать кардан мегирад. Япония ин кора мекунад, Европа мекунад ин кора, американцо ҳамин кора карда истодааст. Диққат кунед. Швейтсария ин кора. Диққат кунед. Мана Rolex ҳама совершенствовать карда рафтан мегирад. Диққат. Ана кун тамошо кунед. Хитойҳо модели кориш дига. Мана мисол бо такрор мекунам. Оборудование Германия харид ва сразу ам ту свет базар мекунӣ кор мекунад. Чунки ҳама проблемаш худошон ҳал мекунад. Барвақт ҳал кардаги. Брак намебурад аз заводаш. Дар лаборатория барвақт ҳал кардаги. Анако чунки ва научный исследовательский центр дорад. Анако Хитой бошад, ту ба мебурад маҳсулота, ту мегири ҳавая, ту азоб мекашӣ. Баъд мегӯ ки инаш ин хел, инаш он хел, ҳа мегӯд. Баъд бо ту Хитой мегӯ ки ина дига кардан накор, бо дигараш мекунад. То аст ҳар боре мардуми Хитой чи ба калли мардуми дунё ба шидааст ки Хитое чизе Хитое сифаташ паст. Чи ба ки ҳар боре ки вай бора метиҳад, клиент вай истифода мекунад. Жалба мешавад. Жалоб мешавад, нигоҳ кун. Клиент вай кардан наметод, дилангӣ чизаш қатӣ кардан наметод. Ин барои ҳамон арзунтар, лиш би арзун фурӯхтан мегирад, лиш би фурӯшам. Не ки ҳар боре ту ки омада мегӯӣ ки не ина дига кардан дар кор, вай омада вай ислоҳ мекунад, не ки ҳисоби пули ту як бор пул дода гирифтӣ ку. Това да, дуюм бор ба ислоҳ мекунад, ҳисоб пули ту, сеюм бор ислоҳ мекунад, чорум бор ислоҳ мекунад. То есть тамоми ислоҳкории ҳамин маҳсулот ҳисоби харидор. Азиз, ман чира ба шумо қайд мекунам ки устода бениҳоят чизое ки ман мегӯям миллиард нест. Бениҳоят ба қувватай анабарам хотир гӯш кунен. Нозирҷон, чизое ки ман мегӯям миллиард нест. Дуруст шумо қайд кардед. Фаҳмидия? Нигоҳ кун. Ана кун. Ту мегӯӣ ки соҳибкорои мо чӣ мегӯяд? Соҳибкори мо чашмаш баста кор карданад. Чашмаш баста кор карданаш ҳамин ки коргара мегирад, намедунад вай коргара чӣ хел система созад, тупа мегирад, баъд намеша коргара гунаҳгор мекунад. Бора мебиёрад, бор ба фурӯх намера. Ҳамин бора овардан дар кор набудааст. Биё инаш меовардам хуб будааст. Ё инҷа магазина мекушод, тупа давай бовар кун, худо ба так якун мешавад. Мекушод, ба вақте ки вай пеш ба намебаровад, баъд мешинад мегӯяд, блин, тақдирам насибам. Бо мегирад ман хел. Ҳаст тақдиру насиб. Не ки ту аввал ақлам кор фармо охе. То ақлам нигоҳ кунед, я. Ақлам максимум кор фармо, компетенсията зиёд кун, тавоноита кун, ҳаме коре аз дастам меомадага кун, а баъд такя ба худованд кун. Баъд медонӣ ки анаме хел баракаташ мешавад. Баъд мебинӣ ки ту $100 даромад мегирам, $1000 шуд, 10,000 шуд. Дуруст. Фаҳмидӣ? Барои мо ҳозир мегӯям ки чӣ ба соҳибкори мо азоб дорад, соҳибкори мо чашмаш баста, илм намеомӯзад. Ҳисоби чӣ илм намеомӯзад? Ҳисобе ки фаҳмишаш намерасад ки, нигоҳ кун, фаҳмиш намерасад ки илма аввал сармоя илма кардан дар кор. Ҳамин бизнеси ту аз фаҳмиши ту зоид шудан наметод. Бизнеси ту рамки фаҳмиши ту мемонад серавно. Фаҳмидияд? Рамкиш фаҳм. Ман ҳаминҷа дута магазин аст, инашам либоса, инашам либоса. Якташ муваффақ меша, якташ не. Чӣ ба ки фаҳмишаш дига. Стратегия дуруст истифода. Бале, диққат кардед. Ҷошам локация як ҷо ба як шаҳр ба як ҷо ба мефурӯшад. Як кас тоест, як кас натоест. Аз тавонои ҳамон вобастагӣ дорад. Барои ҳамон якум бояд ки одам маблағ ёбаду, як субъект меёбад, аввал ақаллан 10% ё 20% даромадаш майни сари худаш, майни сари команда. Майни сари худаш, майни сари команда. Майни сари худаш, майни сари команда. Ту бизнес месозӣ, команда бизнес месозад. Тамом. Аз ҳамада камбудии калони мо соҳибкорони тоҷик, яъне мо бисёртар ба илм намезадастем дар ҳамин будааст. Дар ҳақиқатан шумо дуруст қайд кардем. Деньги, которые мы вкладываем на своё образование, она не окупается сразу. Она окупается чуть позже, но 100 раз, тысячу раз больше, и она будет служить нам вечно. Устоди гироми, як чизи ҳамин асосие ки дар Инстаграму бисёр як калимаи бемаъни бисёр истифода мешавад ва ба ман ҳамин рости бисёр сахт мерасад. Аввал пеш аёне ки хайбер ман ин гапа мегӯм, баъд таҳлилашам мекунам. Ҳамин як калима ҳаст. Калимаи инфосиганство гуфта як калима истифода мебаранд. Биёед мо ҳамин ҳозир таҳлил кунем якҷоя қатъи шумо ки инфосиганство чизае эксперти ки ба мо як илм метиҳад ки як илме метиҳад ки тиҷорати мо садҳо карат зиёд мешавад, чӣ аст? ман чира ба шумо бинандагони азиз мегӯм да, нигоҳ кунед шумо. Ҳамин ай ҳамада яке касбои мақсад ҳамин танки хизматгор бар ин самти массажай.
барои массажа ёд гирифтан мери мехонӣ пул метӣ Мери мехонӣ. пул метӣ мери мехонӣ ки Бале. ҳамун точкаҳои лозимаи массажа правильно. ёд гирӣ. Мусора пас Сантехник, кардан, бахшиш сантехник, устоди гиромӣ, бале. сантехникаи даруни об лои бай пул метиҳад меравад ҳамун гиҷора мақсад чӣ кунад ёки электрикам аз он ҷумла ҳам хеле ки меравад пул метиҳад мехонад ки мақсад кадомаш 380 аст кадомаш 220 аст ва ток назанад мақсад авай Пожар нагузарад ё нажарад, пажар нашавад. Безопасно. Вале илми тиҷорат бизнес аз ҳамада пики касабо ҳастае ки тамоми инсонои сарватманд ба воситаи тиҷорат шидагиянд. Вале чӣ ба ҳамин савол ба миён меояд ки самти массаж электрика ҳамаш пул дода хони нормалнию вақте ки мақсад мери илми тиҷората мехонӣ ки ба ту як ҳаёт хизмат мекунад ки ба ту на танҳо зиндагита мебарад ва ба ту состояние месозад ва инфасиганство будааст. Ман ҳамиша намефаҳмам. Барои ҳамин хотир устод шумо биёин ҳамин чиза камтар таҳлил кунед, мардум фаҳмад. бале нигоҳ кунед ки ҳамин термина мегӯд инфасиган ҳама одаме ки бизнесмен нест. Дуруст. фаҳмидеда акун ҳамин 100 та одам мегирем ага аз даруни 100 кас 15 кас ё 20 кас бизнесмен аст. Конечно. 70-80 кас вай бизнесмен нест. Барои ҳам во намефаҳмад вай ба ҳамун мишлени нест, ҳамун бол нест, ҳамун проблема нест. Аку фаҳмидед? Барои ҳамун вай чизе ки вай багӯяд ага вай инкор мекунад. Ман як стата ба наштаги ҳастам ки ҳар чизе ки ақли одам намегирад вай ин чиза инкор мекунад. Дуруст. ҳар чизе ки ҳамин як кӯдаки мо бо якта намедонам кадом бузургҳо мо нависида буданд ҳикояи вай буд рӯбаҳ мебиёд ангур ба намерасад ва мегӯяд ки овоза мекунад ки ангур туруша. Дуруст шумо қайд кардед. кӯдаки мо ба нигоҳ кунед ҳамин чиза бузургҳои мо образ дода гуфтагӣ ҳавая ҳаёти калонма ки мебарӣ баъд мефаҳмӣ кӯдаки ба гум мекунӣ сказка бош не ки ҳамин рӯба мумкин ки ангурам нахӯрад ё мехӯрда буд намедонам не ки ҳамун сказка ба мехеласт ки ҳамун сказка ҳикоя ба ки рӯбаҳ мебиёд ангура мебинад вақте ки дастрас не барои ин мерад ҳама ҷо овоза мекунад ин чӣ гуфтагам ҳамон одаме ки дурӯғгӯ образи рӯбаҳ оварда рӯбаҳ худаш фиребгар ку рӯбаҳ худаш дурӯғгӯ мани хел ҳамидед роҳи рост ба мерафтагӣ не рӯба баъд ҳамон мақсадҳое ки мемонад ки худаш ба даст овардан наметод баъд меҳнати дигарҳоям беқадр кардани мешавад меҳнати дигарҳо пас ба мезанад ҳаракат мекунад ки ман бизнес кардам нашуд намешавад гапа фаҳмида нигоҳ кун вай ҳамон рӯбае ки ҳамон ангур ба наметод расидан мақсад не ки ҳавай ба расидан наметод значит дигарҳо бо ҳам бояд нарасанд ба хилиш мебиёд гапҳои зиёдатӣ мезанад ҳамон одамое ки ин чизҳои менависад ки инфасиган итагда бисёре ҳамоно якумаш бизнесмен нест дуюмаш бизнес мишлен надорад сеюмаш ягон бор ҳамин хел ягон кор ҳаракат кардагӣ шудагӣ не аламаша ҳамин хел мебурорад аламаша нуқтаи нигоҳаша ҳамин хел мебурорад ки ин ақли не ин чи не ва ин так ин як дуюмаш ин ки фарқияти инфасиган аз бизнесмен чия бизнесмен таҷрибаи корӣ дорад проблема чуқураша медонад решенияша медонад як қисман медонад мисол мо ҳамин чиза намедонам ман ҳама чиз намедонам ман ҳама омӯхтан наметавонам даже ман дарсом ба шогирдом мегӯям ки ман ягон титуя ягон чиз омӯхтан наметавонам не ки даруни шумо ба касе ки мехоҳад омӯзад ана ҳавая ман дастгирӣ кардан метавонам то есть даруни ҳамин 20 титу ба мумкин 5 титу реально худат мехоҳӣ ки омӯзӣ худат ҳаракатат аст ман ҳавая усиливат мекунам а он одаме ки тамбалай хушаш намебиёд ҳаракат надорад боваре надорад ва я ҳеҷ ки ёд дода наметавонад ҳамин гапи шуморо як миллиардер аз ҳама одами бойтарини Америка ва дунё Эндрю Карнеги сталелитейни короли Америка аст ҳамин гапа гуфтагӣ буд ки человек, который не хочет подниматься по лестнице, того невозможно поднять. Бахшиш бинандаёни азиз, яке китобое ки мо хондагем ба забони русия, яке чизоро барои чуқуртар фаҳмондан мо ба русӣ мегем, ҳамаш мо хафа нашед ҳеҷ гам не хафа ин чист хафа нашедтон одаме ки худаш ҳаракат надошта буд ку ва на ба зоре
на ба зуре илман калашро ҷо карда намешавад. Одам барои ҳамон худаш агар ҳаракаташ бошад, мо вой ба конкретно ёрдам мекунем. Конкретно. Барои ҳамон фарқияти инфосиган бизнесмен ҳамин ки инфосиган вай намефаҳмад. Вай набор информация ҷамъ кардагиай кам мезанад. Набор информация камакак мисол а YouTube, камакак ага он китоб, камакак ага искусственный интеллект, камакак як ҷои дига и так далее. Вай мегӯд неки ҳамон инфосиганам гӯш кунед як чизи хубаша гирифтан мешавад. Чиба ки вай набор кардаги ҳамон информация. Худат нигоҳ кун я ҳамин профессоре ки университет ба дарс метиҳад, ядерная бомба месозад, ёки самолета месозад, ёки вайба, ёки маним дух профессоре ки ёд метиҳад да ҳамин мединституте мо чӣ хел лечение сахарный диабета. Шарт нест ки профессор худаш касали сахарный диабет шавад ки касали қанд шавад ки баъд дига каса лечение кунад. Ягон духтур вай вазифадор нест ки равад гепатит касал шавад ки баъд шумо лечение кунад. Ин беақлигария. Нигоҳ кунед я одаме ки худаш намехоҳад хундан баъд дигалоба ярлик пешат кардан мегирад. Ина инфосиган мегӯд ва ин мегӯд чӣ мегӯд. Шумо ин чизо вообще диққат натиҳед. Вообще диққат натиҳед. Ҳамин мардуме ки мо гӯш карданам, ман чӣ гуфтам? Вообще ин чизо диққат натиҳед. Дидед ки бизнесмен аст ёки дидед намедонам як кас информация ҳамон чиз дар корита гирифта истифода бурданги. Дига вообще ҳамин ту бояд ки аз гапи бад, аз обсуждение бад, аз таънаҳои гапҳои ин чизҳо ақли кас пас ба ин чизҳо тура мебиёд. Одаме ки ғурураш баланд аст, а пушти кас гапи ганда мезанад. Одаме ами абай якта гап зурада, абай чӣ хел хутомо мисол классики хутомова, классики қазоқай абай. Якта гап дорад ки абай мегӯяд ки достоинство человека оценивается тем, что он говорит про других, а не тем, что другие говорят про него. Гапа бинедия? Ин гуфтаги ки арзиши ҳамин одам, ақли ҳамин одама ҳамон вақт шумо фаҳмида метавонед ки ҳамин одам чӣ мегӯяд нисбати дигаро, на ин ки дигаро чӣ мегӯяд нисбати ин. Фаҳмидед? То барои ҳамон ман гуфтани ҳастам ки ҳамин мардуми мо ба ки вообще ин хеле чизҳо ба эътибор натиҳед, ҳаме диққататуна мақсади худатун мамонед, шахсияти худатуна созед, ҳамин эмоции худатуна, энергияи худатуна сарф накунед. Энергия шумо ин внимание шумо, то есть вақти шумо, диққати шумо. Диққататуна ҳар чӣ бад сарф накунед. Диққататун ҳамон мақсади худатун мамонед, мақсади худатун тезтар пеш мебуравад. Энергиятун ҳамон ба направит кунед. Барои ҳамон вай ин инфосиган аст ме. ин мисол гӯем профессионал бизнесмен аст, ҳамин чизе ки мегиред ҳава истифода баред. Агар ки шумо гӯед ки агар ки ин модела гиред и гӯед ки то одам миллионер нашад ман ба ҳаққи гап задан надорад, ин мазмуне дорад ки ягон муаллими мактаб бояд ту ба физика ёд натиҳад, чиба ки вай ягон лаборатория физика кор кардагӣ нест. Ин ягон чизи бузург сохта нест. Ягон муаллими мактаб значи ҳаме муаллимои мактаб инфосигананд. Ана ягон профессоре ки ту ба профессора вай мардак доцента ҳаме қадар сол умраша дода чиз сохтага, значи вай ҳақ надоштааст ки ту ба гуфт ки бача мана ин кора кун, пешмари ин кора. Не, вай наблюдатель, вай экспертай, вай аналитикай. Як мисол мебиёрам масъала ба ҳамин устоди Майк Тайсон ягон кас аз задагӣ нест. Бале. Вале инсони тарбия кардагӣ ҳаст ки Майк Тайсон намуд. Ҳамин Ҳабиба падараш худаш чемпион набуд, деки 5 чемпион тарбия кард. Яктам хеле устод аст. Именно ҳамин падари Ҳабиб. Биё дур намерем, Ҳабиб Нурмагомедов. Ҳабиб боец. ҳамин чемпион писараш тарбия кард, Ҳабиб, дагестанец. Ҳавай ягон бор худаш ягон кас аз дагӣ нест, чемпион набува, неки 5 чемпиона тарбия кард. Ин чӣ гуфтаги гап? Ману шумо бояд фаҳмем ки чӣ барои шумо зарура ҳавая гиред. Ягон чиз дига диққат натиҳед. Неки ман як нигоҳи дигар дорам ҳамин масъала кати устод. ҳамин дар ҷое ки инсон силаи худро истифода мебарад, вақти худро истифода мебарад, результат дар ҳамун ҷа мешавад. Бисёре ки олимое ки ман худам шахсан хондагиам, ана Робин Шарма, Гай Вайрчук, ана Энтони Робинс, Брайан Трейси, Роберт Киясаки, бисёри ҳаваё теоретик будагиянд. Лекин он ҳисобе ки ваё вақти худра дар ҳамун сарф кардан, ваё экспертои рақами яки дунё шуданд. Барои ҳамун хотир агар инсон вақти худро дар омӯзиш сарф кунад, куҷо сарф кунад мешавад? результаташ ҳамун ҷа мешавад. Ана мисол бизнесмена шумо метрикаша гӯем ҳисоб мекунед, капитализацияшо, бизнесашо, даромадашо, активаш қати. Неки духтура шумо пул қати метрикаш ҳисоб намекунед. Духтура шумо бояд ҳисоб кунед ки чанд та одам ба ёрдам кард, чанд та оператсия гурзон,
удачно, успешно, муваффақ шуд. Муаллима бояд ки шумо метрикаша пул қат ҳисоб накунед. Ҳисоб кунед ки ва чанд та шогирдҳои муваффақ баровард. Ман ин хел канад. Инам шумо ягон вақт ҳама чиза пул қат измерят кардан мумкин нест. ҳар як кас ҳар як касб ва ҷои худаш ба арзиши калон дорад. дуруст. Устод, ана соли 2024 мо қатъи Гайварчук вохӯрдем. Авай Гайварчук як гап гуфт манба. Гуфт ки кто сможет привлечь внимание, тот и выиграет в бизнесе. Шумо чӣ таҳлил мекунед? Дуруст охе, нигоҳ кунед. Чуба Apple, например, шуд яке аз компанияи дунё, қиматтарин бренди дунё. ҳама вақташ ба мисол сабаби асосиш ҳамин ки маркетинг чӣ хел правилно внимание овардан тоед, правильное внимание. Ҳамон чӣ қадр правильное внимание овардед, ҳаме қадар бизнеси шумо ба даромад зиёда. Чӯбаки куҷо ба внимание яъне ба воситаи социални сетода назар дошт ҳама ҷиҳата ки мақсад внимание. Шумо бояд внимание биёред. Внимание ки омад, як рӯз не як рӯз аввал внимание мебиёд, ба як рӯз не як рӯз ҳама одам худаш мебиёд. Як рӯз не як рӯз. Дидеда? Мана мисол, мана шумо якум бор вохӯрданем. Не ки мумкин ки баъзе гапҳои мана шумо гӯш кардед 10 сол пеш. Значит внимание шумо привлека кардан тоистам. Имрӯз уже мана шумо кор карданем. Дидеда? Аввал внимание пайдо мешавад. Внимание. Сони баъд аз чанд вақти дига аста-аста ҳамон одам серамно як рӯзи маҳсулот шумо мегирад. Ана ҳамон гуфтаги Гайварчук гапаш ин дар ҳақиқа ҳамин хела. Нигоҳ кунед, предпродажа мекунад телефони iPhone 2 маҳ, 3 маҳ, 5 маҳ пеш. Ё Samsung нишон медиҳад технология будуше, ё ки мошини будуше 3 сол, 5 сол ё 10 сол пеш. Барои чӣ? Барое ки привлека кардан внимание. Дуюм, вақте ки клиент омад харид, шумо бовай ба уже коре кунед ки уже вниманияш овардед ку вай омад ку уже вниманияш ба кор накунеду преданности клиент ба кор кунед. Преданность клиент ба кор кунед ки дубора харад, се бора харад, 4 бор харад. Бо баъде ки ин дубора, то есть удовлетворённостиш ба кор кунед. Як бор, ду бор, се бор харад, удовлетворён шуд, преданность ба кор кардан ки вай шумо рекомендоват кунад. Ки ҳамин любой одаме ки шумо ба мисол маҳсулотуна як бор ресторан шумо омад хӯрд, бо як каса биёрад. Баъд бизнестон пеш мерад. устоди гиромӣ, бисёр фикр мекунам ки суханҳои бениҳоят хуб задем, баҳсҳои хуб кардем. Ҳамаш ба хотири ана бозам хотя бы як қадамам бошад ба манфиати соҳибкорони ватани азизамон. устоди гиромӣ Саидмурод Раҷабович, дар охир шумо чӣ суханҳо доред? Дута пешниҳод дорам, дута чизе ки мегӯм. Ҳамин 5 соли оянда ақаллан 10-20% пуле ки прибиле ки кор мекунед, майни сари худотон ба инвеститсия кунед, илм омӯзед, майни сари командатон ба инвеститсия кунед. 30% прибилатона технология ба инвеститсия кунед. 50% диги пулатона барои оборачиваемоста зиёд кардану денежни потока зиёд кардан, кешфло вай ба инвеститсия кунед ки денежни потоктон зиёд шавад. Ин якум маслиҳат менам. Дуюм, рӯзи 22-23 07 ин вай июл дар Москва ба забони тоҷикӣ. Ман 7 сол пеш як бора мехел дарс дода будам Москва. 7 сол пеш ҳозир ба забони тоҷикӣ дар Москва мегурзонам. Ҳамаотон кадомед ки омада дар давлатҳои Россия бошӣ, омада иштирок кун, ҳаракат кунедтон. Мо таъин записбай обязательно силка мемонем. Обязательно рафтара иштирок кунед кун ки дар бораи чӣ гап мезанам. Чӣ хел кунем мардуми мо ҳозир ки шароити имрӯзае ки дар Россия шуда истодааст, бизнесое ки уже банкрот шуда истодиян, маҳкам шуда истодиян, чӣ хел карданотон дар кор аст ки агар ки шумо дар давлатҳои Россия ва Қазоқистон ҷо бошед, ҳамин бизнесотона удержат кардан тоед, саришта кардан тоед. Як, дуюмаш ман нишон медиҳам чӣ хел кардан дар кор ки акун замона дига шудааст, аста-аста аз ҳамин уровни бозор вай бурмада законни бизнес кардана ёд гирифтум. Мана ина нишон медиҳам ман чӣ хел ҳамин кризисе ки ҳозир шуда истодааст, як моня мегӯем як давлати давраи кризис омада истодааст, давраи кризис ҳамин ҷо омада истодааст. Чӣ хел кардан дар кор ки мана 2 сол 3 сол дигаам осон нест, бозор восстановӣ намешавад. Худотон дидетон ки кадометон ки магазинҳои калон доред, магазинҳои либосҳои, магазинҳои ҳарчи корбарӣ карданетон ё строительни бригадаҳо доред, худотон дида истодед ки мисол магазинҳои во то 2018-2020 хеле савдоотон нағз буд. Сони магазинотон уже савдош аста-аста ровно рафт то 21, уже 21 ки онлайн продажаҳо зиёд шуд, валбересу дигаро савдо фурмадан бурафт. Анакун ҳозир бошад бачаҳо 1-3 сола валберес ино ба онлайн нағз боло бурмада будан, анакун ҳамон ҳам спад бурафта истодааст. Якта ҳамон бисёр ҳамон селлерам банкрот шуда истодиян. Ман мақсади асосим ки ёрдам кардану мо дар кор ки ҳамин бачаҳо мо ақаллан
камтатар бойтиян. Камтатар бойтияну як қисми капиталотуна саришта кардан туед ки чӣ хел шароити наве ки шуда истодааст ҳавай ба адаптировать кунем. ин ду сеюме ки кадумеш ки мисол бачае ки мехоҳед ки бизнес кушед чӣ хел кунам ки бизнесам шавад ки чӣ хел старт кунем шароити имрӯзаи бозор ба шароити имрӯзаи бозор ба чӣ хел стартоват кунам сартиам ки проблема ба нафтам банкрот нашам ҳаракат кунед иштирок кунед. ин дуюм маслиҳати медодагим. сеюм маслиҳати медодагим мо 1.5 соат вақтома гурзондем барои хотири шумо 26 сола меҳнатома як чизе бепуле ки шумо кардан метавонед барои миллати мо лайк монед рекомендовать кунед обязательно подписаться кунед чиба ки алгоритми интернет ин кора мекунед. алгоритми интернет ҳамин чиза талаб мекунад. ин барои ман ё барои ин одам зарурӣ надорад. ман ба мисол таърифи шумо мумкин ки уже муҳтоҷ надошта бошам. не ки алгоритми коре ки ҳамин хелай ина кардантон дар кор ина кардантон мо аз тарафи худо мо ка кардем шумо бояд ин кора кунед. шумо бояд ки фаҳмед ки ҳар чизи хубе ки мебинед бояд паҳн кардана ёд гиретон. ҳар чизи нағзе ки мебинед паҳн кардана ёд гиред. комментария ба нависед кадометон комментария ба нависи мисол мани хел 1 2 3 4 минутош қатти навис фалон минут ба фалон чиза гирифтам сеннасти чӣ буд кадом сеннаста гирифтӣ чӣ барои ту беҳад арзишаш баланд буд чӣ барои ту беҳад зарур буд ҳамуна нависта фуро мисол минути 18 ба мана ин як чандта комментария беҳтарин ба ман якта худам лично комментария беҳтарин ба як кис китоб таваққиф мекунам мана бародарам носиҷон роҳитон мекунам бародари азизам раҳмати беғарзи устоди гиромӣ комментария беҳтарин ба яктаи дига дар ресторани фарел гарден қати оилаотон мебиёин мешинин ҳам ана туҳфа айноми устод саид мурод раҷабович ҳам аз номи ресторани фарел гарден ана семейни оилавӣ мебиёин мешинед. ана бинандагони азиз соҳибкорони муҳтарам то бозӣ муваффақ бошен зиндаву сарбаланд бошен. раҳмати калом.